Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Салому дуруди бепоён, ҳамватанони азиз. Бо шумо ҳастам, Абдухалил Восиев, дар барномаи Дурахши ҳақ. Инак, имрӯз хостам дар бораи дастовардҳои Раҳмонов каме суҳбат дошта бошем. Бародарони азиз, бо мо бимонед, бимонед, лайкотона поделить бикунед, обуна шавем бо саҳифаи ютубии мо, Дурахшон ТВ. Инак, оғоз мекунем барномаро, бародарони азиз. Раҳмонов дар тӯли 32 сол чӣ кор кард барои миллат? Савол ҳамин мешавад. Хоҳиш мекунам, ки, бародарои азиз, танҳо дастовардҳоша бигӯ. Минусҳоша мухолифин, бовар ка, а то яша гуфтанд. Мо мехоҳем, ки пешравиҳои Раҳмонова. Ман хоҳиш мекунам, ки тарафдорошам биёянд, биёянд, фикру назарҳошонро бигӯянд, таъриф бикунанд Раҳмонова, бигӯянд, ки Раҳмонов ин чиза сохт, ӯ чиза сохт. Каме суҳбат дошта бошем, бародарони азиз. Ба ҳамин хотир поделить бикунен, лайкотона бимонен, бародарои азиз. Коре бикунен, ки навор паҳн шава, чоплусҳорам биёянд. Каме суҳбати гарм имрӯз дошта бошем дар ин маврид. Хош, бародарони азиз, ман ҳозир шуморо қабул мекунам, касоне ки дар студио ҳастед. Мехоҳам, ки, бародарони азиз, касоне ки тоза ворид шиден, бимонен, лайкотона поделить бикунен, ба ёру рафиқотон, ба дӯстотон равон бикунен, поделить бикунен, ки бинандаҳо зиёд шаванд. Имрӯз мехостам, ки дар бораи дастовардҳои Раҳмонов каме бо мардум суҳбат бикунем. Раҳмонов чанд қа грезаро овард ба Русия, чанд қара греза кард? Раҳмонов дар тӯли 32 сол натонист мардума свет дода, аммо света дар дигар давлатҳо мефурӯшад. Саволҳо гуногун мешаванд. Манам мехоҳам, ки тарафдорои Раҳмоновам агар бошанд, марҳамат, биёед. Ман хоҳиш мекунам, ки танҳо бе дашном, бе ҳақорат, бе таҳдид биё, фикру назарта бугӯ, тамом, ягон мушкилӣ нест. Шумо Худоро шукр бигӯед, ки мо ҳамихелӣ муборизҳо биромадем, дар эфирҳо барои шумо майдон кушодем, ки шумо биёед, фикру назарҳотонро бигӯед. Раҳмонов ай диктатор, ки моро иҷозат наметиҳад дар расонаҳои дохилӣ, ки мо бироем, фикру назарҳои худмонро бигӯем. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, дастгирӣ бикунед, биёем, поделить бикунед, намедонам, ба лайкотон поделить кунед, дастгирӣ бикунед, вообщем коре бикунед, ки мардум бедор шава, ай барномаҳои мо бифаҳма, ки ҳамихели инсонҳо ҳастанд, мехоҳанд, ки барои давлату миллат як кори хуб ё ки нек бикунанд. Ай барномаҳои мо, бигӯем, ки огоҳ бошанд. Хош, мерем, бародарони азизи ман. UFC, салому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Умедворам, хуб ҳастӣ, бародар Алмаз. Алҳамдулиллоҳ. Саломатият хуб, тинч? Ташаккур. Мавзӯъ ҳамине, ки Эмомалӣ Раҳмонов Шарипович, президенти ноқонунии Тоҷикистон, чӣ дастовардҳо кард дар тӯли 32 сол. Бале. Эмомалӣ Раҳмонов якум дастовардаш ҷанги бародаркуширо создавать кард. Якум дастоварди главный ш ҳамияй. Дуюм дастовардаш 600 муҳоҷира Афғонистон овард, 4 миллиони дигара бировард. Дуюм дастовард. Сеюм дастовард бойгарии ватана полный, бойгарии ватана полный фурӯхт. Бале. Конои тиллоро ҳамаро фурӯхт, светора фурӯхт. Сеюм дастовардаш ними мухолифоша зиндон кард, ҳақгӯёро зиндон кард, одамои правильный, одамои ҳақиқӣ, марда зиндон кард. Худаш ки номардай, марда шу мебина. Раҳмонов зиндон кард, нимша ба қатл расонд. Дастовардош ҳамиай, бародар. Дар офшори, дар счётҳои офшораш 50, зиёда аз 50 миллиард доллар тоқа ай Раҳмонов ай дар офшораш, тоқа ай Раҳмонов. 3 миллиард доллар ай Хитой қарздор ай давлат, не ки Раҳмонов 50, зиёда ай, зиёдаи минимальный ш 50 ай. 50 миллиард доллар дар афшориш тоқа Раҳмонов дора. Ана ки ин миллат ҳисоб-китоб кунен, як калькулятора бигирен, весь авлодша плюс минус кунен, ай сомоно сар када, ай гудаки майдагиш, ай сомони савзибада сар када то Исмоил, навероҳош, хештабор, қидош, бо плюс мақомото шод доранд дар афшоро, ҳамаша плюс кунен. Агар ин миллат агар плюс куна, зиёда ай 100 миллиард ё 200 миллиард доллар дар дасти инами дузду авбошҳо ҳастай, Раҳмонов ва авлоди ӯ ва мақомоти дузду ғоратгари ӯ. Зиёда ай 200 миллиард доллара. Агар ира мо баргардонем, инқилоб кунем, иншоаллоҳ, як Тоҷикистони нол, ай нол як Тоҷикистони Париж месозем, валлоҳи қасам агар. Бале, бародари азиз, манам мехоҳам, ки фикри назари мардума ҳамихе бигирам, ку чӣ мегӯянд мардум дар бораи Раҳмонов. Воқеан, ҳамин Раҳмонов дар ҳамин 32 сол нахоҳ як кори хуб кардагӣ набоша барои ҳамин миллат. Ягон кори хуб накарда. Буроям бигӯянд, ки ин ҳамин кора кардай. Ман танзим ай даҳани о бародар чоплусҳо мехоҳам бифаҳмам, ки Қоe, чоплусо чи? Ҳамин коршон фақат лесидана. Чи мега? Ватан тенҷа мега, свет ҳаста мега. Чоплусора барф сафед бигӯ, не, барф сиёҳ мега. Раҳмонов буга, ки барфи сиёҳ мебора, чоплусош ҳо, бале, барфи сиёҳ мебора мега. И чоплусо, чоплусора фикраш ма задагим, чоплусора қати фикрашам, қати пешвошам, қати мақомотошам фикри ваё мода неинтерес не, бародар. И чизи ҳақиқат, 10 миллион аҳолӣ медонад, дар Тоҷикистон тӯли 32 сол чӣ шидаги ҳама медонад. Ҳама чоплусшам медонад, лесакшам медонад, мақомотшам медонад. Просто ё ҳамин зулм накунанд, агар ё зиндагиш безиндагӣ мемонад, мемиранд ё айгиш нагира. Барои ҳамун ё ҳамин зулма выбирать кардагиан, раҳи зулм қати, раҳи шайтанат қати зиндагишонро бурдаесиянд дар он ватан. Ҳунари кул надоранд, ки биёянд иҷа меҳнат кунанд, муҳоҷир шаванд. Ҳунар надоранд, ҳунар надоранд, маҷбур ҳамин лесакӣ када вай када мегардад. Барои ҳамун, бародар Алмаз, хитоб мекунам ба кулли мардуми Тоҷикистон: бедор шава, тарса гум кунад. Наход а як савзибадаст, а як номарди, як касифи, як тарсу. Худаш Раҳмонов як тарсу. Дар Олмон ҳама дид, доказательства, чихе мушвори гирехт ба як тухм. Агар дар Тоҷикистон бихеза мардум, Раҳмонов ҷои гирез надорад, ҳеҷ ҷое қабул намекунад ира. Ира ҳама история болезни ша медонад. Барои ҳамун бихеза мардум, тарса гум кунад. Як тарсу, як нахоҳед, як савзибадаст одам битарса. Инами дар берун оддӣ савзибадаст ҳурмат мекунӣ? Савзибадаст кӣ ҳурмат карда дар ҷомеа? Ин любой худаш салам чорта ҷура боша, якта савзибадаст боша, ҳамун ҷураша ҳурмат мекуна. Любой чоплусай, мухолифай, муборизай, кадомеш набошад, дар ҳамин тоҷик бо именно шаҳрванди Тоҷикистон худаш дар худаш савол тияку: чор ҷураен, якташ савзибадастай, сабукпой, нармодай, нимколамардай, ҳавайра шумо ҳурмат мекунен? Ҳавайра ҷура мегӯен, даст метиҳен, наметиҳен? Ба нахоҳед ай ҳамин Раҳмонов битарсен, ай як тоба кардам, бо ҳози ба ҳақорат мебураю, як савзибадаст на. Короче, хитом медонед. Бародари азиз, ташаккури зиёд. Мехоҳам, ки дигарорам суҳбат битем. Гап нест, бародарҷон, дар амони Аллоҳ. Мо Раҳмонов, Раҳмонов истеъфо, Раҳмонов истеъфо, бачаи майрами гурсӯхта, Аллоҳ лаънат куната, хутик. Иншоалло, рӯзи ту қариба, иншоаллоҳ, иншоаллоҳ, мо бармегардем, иншоаллоҳ. Бале. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ мо. Бале, Худо нигаҳбон, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Як чиз ногуфта намонад: таи 500 нафар моро тамошо доред. Хоҳиш мекунам, бародарои азиз, ки лайка биҷиқен, дастгирӣ кунен, бародара, лайка биҷиқен, натарсен. Бимонед, наворҳо зиёд бибинанд. Ман мехоҳам, ки лайк Бале, бародар. навора зиёд инсонҳо мебинанд. Ай лайк ягон чи фоида нест. Ё намефаҳманд охи. Бале, агар аҳамият додагӣ бошем, дар вақташ як 3 сол пеш буд тақрибан, ҳамин ин бародарои мухолифа бисёр инсонҳо канал ӯй кардагӣ буданд, ба мисли Уфуқ буд, ба мисли намедонам Бисёр буд о. Буд, калта калта мебридан, мемонданд. Оно блогерҳое буданд, ки сум кор мекарданд а Ютуб. Воқеан, мисол, видеоро кӯтоҳ кӯтоҳ мекарданд, мебриданд, мемонданд, барои бинандаҳо сум кор мекарданд. Учин хо буд. Мутаассифона, ҳозир дигар дар Ютуб фақат ҳамун чеҳраҳои воқеӣ мондагианд, ҳамун инсоное, ки муборизанд. Мо барои сум нестем, бародарои азиз, валлоҳ қасама, ягон кас мана ягон дирам додагӣ нест. Ягон кас пешниҳод мам наметиҳад, ки ту ҳамин корра бикӣ. Фикри хидмай баромада гуфтаастам, агар мардум қабулш дора, мерем, қабулш надора, таваккалту ба Худо. Бародарои азиз, ин ҳамин ха, ба ҳамин хотир. Лайка монен, мардум, лайка монен, натарсен, натарсен. Ҳамин тарса гум кардан хоҳӣ, лайк сар кӣ, лайка ҷиқиданги занг за, машварат ки, сухан ки. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ монен. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хош, бародарони азиз, дастовардҳои Раҳмонов. Салому алайкум. Ассалому алайкум, бародари азиз. Ва алайкум ассалом. Иншааллоҳ, ки ҳама каса хубу соз ҳастем. Алҳамдулилло, хубем. Бифармоед, бародари азиз. Ака, дар бораи ҳамин дастовардҳои Эмомалӣ камтар мехостам қайтон суҳбат кунем. Биё, бифармо. Дастовардҳои Эмомалӣ ҳамин ки, бародар, ҳамин одамое ки халқ ба фоидааш мерасид. Якумаш Зайд Саид, ки, бародар, чандин чандин миллионҳо халқ ба хизмат кардагӣ, дар не только халқ ва тамоми Тоҷикистон ба фоидааш расидагӣ, мактабҳои бепул кушода додагӣ. Ана ҳамин дастовардаш ҳамин ки ҳамин хел одамое ки софдилона барои ватан, барои ояндаи миллат хизмат мекарданд, мисли Зайд Саид, чандин чандин ҳазор одамо, як хато накунам, зиёда аз 40 фоизаша кушта партофтагианд, зиёда аз 60 фоизаш дар як кунҷи ҳабсхона ҷойгир аст. Одаме ки барои ватан хизмат мекунад, камтар меброяд, мегиранд, сразу ё несту нобудш мекунанд, ё ки дар зиндон, як кунҷи зиндонда ҷош мекунанд. Дигар ягон дастоварди, ягон ихе ки дар назди мардум бурояд, таъриф кунад, ягон чи нест. Бале, бародари азиз, ҳамин хелае ки Раҳмонов, намедонам, ки як ман чанд масъалаҳо хостум имрӯз суҳбат кунам, не ки ҳамин бигем, ки ҳамин рӯз ҳамин барномаро гузоштум, ки номша ки дастовардҳои Раҳмонов дар 32 сол. Ман мехостам, ки бифаҳмам, ай ҳамун як чоплус ман мехоҳам бидроя, я намедонам, тарафдори Раҳмонов биёя, ки каме суҳбат гарм бирава. Бародари азиз, шумо мебироед, танҳо ай минусҳои Раҳмонов меге. Раҳмонова чанд сол шидае, ки 12-13 сол ки мардум дора, фақат минусҳоша мега. Ман мехоҳам, ки плюсҳои Чоплусош медонанд, ки ягон дастоварди фахркунандаш нест. Бале, ба ҳамин хотир, агар, бародарои азиз, касоне ки тоза ворид шиден, бимонен, лайкотона поделить бикунен, обуна шавен дар саҳифаи мо. Бародарои азиз, поделить бикунед, ки бинандаҳо зиёд шаванд. Ба ёру дӯстотон, ба рафиқотон бифиристед наворҳоро. Хоҳиш мекунам, ки моро дастгирӣ бикунед дар барномаи Дурахши ҳақ. Хош, бародари азиз, нигоҳ кун, ки Раҳмонов дар 32 сол ҳозир, агар бисёри инсонҳо агар бидроянд, саволшон бикунем, ки беғарзи Рустами Эмомалӣ шумо кия дар Тоҷикистон мехоҳед раисҷумҳур бибинем, мисол мегузорем, мегӯянд, ки дигар ҳеч ка нестай, барое ки Раҳмонов кадр тиёр кардагӣ нест. Дар 32 сол мумкин ае, ки се ё чор кадр тиёр кард, се чор поколение. Бояд ина омӯзишгоҳҳоро, мисол, ҳар як 5 сол баъд шашта, шаш ҳафта бигӯем, ки кадр бояд тиёр мекард Раҳмонов. Мутаассифона, як кадр надорад. Мо мебироем, баъд мардум мегӯем, ки мо ина хеле барнома дорем, мо мехоҳем барои ватан инаи корҳоро бикунем. Шумо мегӯянд, ай гиҷо пайдо шидеву дар гиҷо хондеву. Вақте ки шумо доказать карде, ки Рустами Эмомалия чорта ҳамкурсча, манам ҳамкурсома зинда меёрам, шумо зинда наёред. Шумо танҳо номову фамилияҳои ҳамун Рустами Эмомалия ҳамкурсоша мана бигӯед. Ман чорта панҷта ҳамкурс ма мебирорам, ки мегӯям, ки воқеан ҳамин бабача бабаҳои севу чор тамом кардагиай қати мо. Ҳамун инсонҳо бо дар ҳамун пахшое ки бигӯем, ки ҳамун ҷое ки хондем, бигӯем, дар ҳамун ҷо бо кор карда судиям ба иқтисоди худшон. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, шумо фикр накунед, ки мо ягон савод надорем ё ки айқади кӯча биромадем. Не. Мо ба ҳамун андозае хондем, ҳамун қабил шароит ки мо мехондем. Барои ҳамин хотир, бародарои азиз, манам мана аи савол накунед, ки ту дар куҷо хондай. Кае ки оварде Рустами Эмомалия, чорта шогирдча бигем ё ки намедонам, ҳамсинфша, ҳамкурсча оварде, ки иҷа қати ман суҳбат кард, пас он манам меорам, доказать мекунам, ки ман дар фалон ҷо хондагим. Хош, бародарои азиз, бозам мегӯм, ки линк дар зери коммент гузошта шудааст. Метавонед ки ё ки дар описания медроe, навистагия, ссылка мондагия, метавонед ки ҳамун ссылкаро биҷиқе, ба студио ворид ше, фикри назарҳотона бигӯед. Бародарони азиз, мора тақрибан 700 нафар тамошо дора. Мутаассифона, 280 чанд лайка кай. Бародарои азиз, бумне, лайкотона поделить бикунед, дастгирӣ бикунед, ки барномаро бинандаҳош зиёд шаванд. Мо агар барномаи мо писандтона, бимонед. Бародарои азиз, ман намегӯм, ки ҳатман бимоне, не. Барномаи ман маъқултон боша, бимонед лайкотона. Барнома маъқултон набоша, метавонед дизлайк бимонед, қабулай. Пас он ман мефаҳмам, ки ман ай мисол лайка, дизлайк ин барномаро бигем, ки мебардора ё ки мефурора. Ба ҳамин хотир бояд мо коре бикунем, ки ба мардум нишон бидиҳем, ки мо мехоҳем ин ҳамин корро бикунем. Агар касе баъди манам меояд, дар мубориза фикри назарша мега, як ҳизб мекушояд, як гурӯҳ инсонҳо мебироянд, ман қабул дорам. Ҳамаи мухолифина ман дар умум қабул дорам, ман ба ҳамаш дар робита ҳастам. Мехоҳем, ки ҳама каса сарҷамъ бошем. Даъвати манам ҳамин буд. Ай рӯзи аввал то охирам дар ҳамин ҳадафам местам, ки ман мехоҳам, ки мардум биёед, дар барномаҳо иштирок бикунед. Бародарои мухолиф, дигар инсонҳоам биёед, дар майдони моам биёед, суҳбат бикунед. Манам дар майдонҳои шумо меом. Биёед, мардум чӣ қадаре ки моро мебинад, ки мо дар барномаҳои ҳамдигар меоем, суҳбат дорем, ба ҳамдигармон қарибу наздикем, дӯстӣ дорем, як барнома дорем барои Тоҷикистон, мардум эътимоду зиёд мешавад ба мо. Даъвати ман ҳамин аст, ки, бародарои азиз, бояд мо ҳамакаса якҷо шавему як коре бикунем, ки Раҳмонов дар ҳайрат бимонад. Мо бояд дандони кирсии Раҳмонова биҷумонем. Ман барномаам ҳамин буд, бародарои азиз. Ман ду се барнома шуд, гуфта шудам, ки ман мехоҳам, ки дар ҳамин соли нав як сюрприз бикунем барои Раҳмонов. Мутаассифона, бародаро, кам метовед, кам занг мезанед. Бародарои азиз, ман мехоҳам, ки мардуми шаҳри Тӯс, Қабодиён, Ҷиникул, ина ҳамино, Бешкент, Носири Хисрави имрӯза биёед. Бародарои азиз, дар тамос бироед. Рақами телеграми ман ҳаст, дар ҳамин наворҳоро тамошо кунед, дар рӯи экран мебирояд. Занг бизанед дар телеграм. Иншаалло, ки коре мекунем, ки Раҳмонова дандони кирсиша меҷумонем дар ҳамин соли нав. Хоҳиш мекунам, бародарои азиз, моро дастгирӣ кунед, бетараф набошед. Боқӣ мерем, бародаро, дар студио зиёд ростиш як гап медроем, то студиоро нигоҳ мекунем, ки хеле вақт мегзарад. Хош, Усмонхуҷа, салому алайкум. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ ва баракотуҳу. Ва алайкум ассалом. Бародар Абдухалил, соз, саломатиё хуб, аҳволи пеш? Мегуфтем, ки имрӯз номи барнома чие, дар мавриди чӣ меравад барнома, иншоалло? Бародари азиз, барнома дар бораи дастовардҳои Раҳмонов. Раҳмонов дар 32 сол чӣ хубӣ ё ки чӣ бадие кард ба миллат? Нигаҳ кунед, ман мегӯм аз дастовардҳошам, аз зиёновардошам муддати 32 сол. Озоди, бародари азиз, метавонӣ ки таъриф бикунӣ Раҳмонова, метавонӣ ки Хуб, қабул, қабул, қабул. Танҳо бе таҳдид, бе дашном, бе ягон хеле. Таҳдид намекунам, дашном намекунам. Касе таҳдид мекунад, дашном мекунад, Аллоҳ ӯро холу залил гардонад. Аввал, якум, 4 миллион муҳоҷир кард. Дуюм, мардумро гадову дарбадар кард, яъне ина муҳоҷират медарояд. Дуюм. Динмона аз дастмон гирифт. Дини ислома дар Тоҷикистон мамнӯъ эълон кард, Ҳизби Наҳзати Исломро инчунин. Сеюм, таҷовуз ба номуси ҳар яке хоҳару модари мо шуд. Чаҳорум, то ҳозири қудрат дар дасташ аст, ки ягон беҳбудӣ нест дар Тоҷикистон, ягон кор нест, ягон завод нест. Заводе ки маҳкам мешавад, фурӯхта мешавад, яъне дигару. Раҳмонов дастоварди овардагиш, ман фақат чорташа мегӯм, зоид намегӯм, фақат чорта, чорта гуфта мерам, чорта, чорташа гуфта мерам. Раҳмонов самолёт харид. Ин як зиёни калонтарин ба мо, яъне барои вай дастовард аст. Раҳмонов роғуна кушод, то ҳол мо свет надорем. Ин дуюмаш. Боз чӣ Раҳмонов дорад, мекунад ҳамаро? Айни ҳол чӣ бурда маҳкам карда истодааст. Ин пешравӣ дар назари вай ҳаст, дар назари халқ не. Ин агар мо ба манзури, ба фикри мухолифин бигирем, ин ҳамаш ба як зарари миллат аст, ҳамаш ба як зарари миллат тамом шуда истодааст, ки мебарад шахсони зиёиёнро, шахсони номдорро, яъне бурда зиндон карда истодааст. Раҳмонов тӯли 32 сол ягон беҳбудӣ накардааст ва дар оянда ҳам нахоҳад кард, чунки вай аз миллати тоҷик нест, аз хуни ману шумо нест ва як касе беаслу насаб аст, беаслу насаб аст, ки як нутфаи як даҳмарда шудагӣ аст. То ҳол падараш маълум нест, ки падараш кӣ ҳаст, фамилияи вай чӣ ҳаст. Медонед ҳаминро, бародар Алмас? Ман мехостам аз ҳар якое ки мухолифин, ки биёянд, дар ин барнома иштирок кунанд. Барои чӣ ману шумо мерем, дар дигар барномаҳои ӯҳо иштирок мекунем? Барои чӣ онҳо ба минбарҳои мо омада ҳадди ақал 5 дақиқа, ҳадди ақал 5 дақиқа Манам агар даъватам ҳамин, вақт бародари азиз, ки доранд, ман мехоҳам тамоми наметавонанд мухолифин ҳадди бояд дар эфирҳои ҳамдигар иштирок бикунанд, ақал фикри панҷ назарҳошонро дақиқа баён бикунанд аз дар ҳар бораи якое ки мавзӯъ. онҳо ман хоҳиш мекунам, даъват ба амал меорам, ки омода камтар ба ҳамин минбарҳои мо ҳам суҳбат карда бошану ҳамин тамошобинои мо ҳам камтар дониста бошанд, ки яъне Алмаз ҳаст, Алмаз инхели барнома дорад, яъне Алмаз ҳам пуштибон дорад, яъне Алмаз ҳам, мисол гирем, мухолиф аст. Ташаккури зиёд, бародарои азиз, барои дастгириётон. Ман воқеан фахр мекунам, ки имрӯз мо ба инами 17-ам, 18-ам барномамон уже чандин ҳазорҳо одамҳо ба мо обуна шуданд, дастгирӣ карданд, имрӯз доранд дар бари моанд. Мо фахр мекунем, ки барномаи мо значит мардум қабул дора. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, агар писанд аст, бимонен лайкотона, обуна шен, биёен, дастгирӣ бикунен. Манам даъватам ҳамине, ки биёянд мардуми мухолиф, коре бикунем дар барномаҳои ҳамдигар. Бояд майдонҳои сиёсия гарм бикунем, бояд коре бикунем, ки мардума чанд қад тезтар бедор бикунем ба зидди золими қотили Раҳмонов, ки ин Раҳмонов ба ин рӯзҳо миллионҳо, миллионҳо одаморо зиндон кард, чандин ҳазор тоҷика кушт. Ба ҳамин хотир бояд мо ихели раисҷумҳурро фақат танҳо ҷоша дар зиндон бибинем. Бояд ина Раҳмонова суди қишлоқӣ бикунем, суди хелаки шаҳриву вилоятӣ не. Чор деҳқона меёрем, мегӯ, ки инами Раҳмонова чӣ кораш бикунем? Ина бадбахт пуломона дуздид, свет му надод, ҳама ин пулоа дуздид, ина пулошам овардем, ина худаш чӣ кораш кунем? Ина мардум мега, ки ин чор мусфеда меёрем, мега, ки Раҳмонов, мегӯям, Раҳмонов чӣ кор кунем? Бига, ки баре зиндонаш кунем, мебарем, зиндонаш кунем. Агар бигӯям, ки баре, намедонам, ай Тоҷикистон берун партояш, мебарем, ай Тоҷикистон берун мепартоем. Коре мекунем, ки ба гуфти ҳамин мардум мешавад. Ман мехоҳам, ки дар Тоҷикистон як рӯз, иншаалло, дар бораи заминҳо мехоҳам суҳбат кунам. Иншааллоҳ, корхона бояд дар дасти коргар бошад. Вазорат аз дасти вазир боша, вазири воқеӣ. Ман не чиза мехоҳам. Аз бародар Алмаз. Нигаҳ кида, инсонҳо имрӯз доранд дар қишлоқҳо зиндагӣ мекунанд, дар ноҳияҳои дурдаст чарогоҳ надоранд, дар деҳот зиндагӣ доранд, гову мол карда наметавонанд. Вақте ки ту дар қишлоқ зиндагӣ дорӣ, ту наметавонӣ як гов дар хонат бикунӣ, ту киҷо дар деҳот зиндагӣ дорӣ? Мехоҳанд мардум дар деҳот зиндагӣ кунанд. Мутаассифона, имрӯз омадан, заминҳоро монополия кардан гирифтанд, заминҳоро ҳамаро шахсӣ карданд, чарогоҳҳои мардумро гирифтанд. Имрӯз биё, бисёр ноҳияҳо мерем, нигаҳ кунед, дар хонаҳои инсонҳо даже як гов нест, наметавонанд гов нигоҳ карда, гӯспанд. Ман солҳои худ ман да ёд дорам, мардум 400, 500 гӯсфанд дошт, 100, 200 гов дошта. Ноҳияи мо рамаи гов мерафт, рамаи гӯспанд мерафт. Мутаассифона, имрӯз кӯчаҳо холианд, кӯчаҳо шток мекашанд, ҳеҷ кас нест, на гӯсфандай, на говай, на молай, ягон чи ягон кас карда наметавонад, барое ки чарогоҳҳоро гирифтанд, ҳамаи заминҳоро забт кардан гирифтанд, ки хеш табори анами Раҳмонов, унамо номард бошуму зинда бошум, инами Шартуз Қабодиён полный дар дасти ҳамун инсонай, то бозор, то намедонам, ҳама инами заминҳои кишоварзӣ, ҳама чиз дар дасти ҳаминоа. Ман мехоҳам, ки ҳақ ба ҳақдор бираса. Ман миём, иншааллоҳ, ки агар мардум мара интихоб карде, ман мехоҳам биём, барои шумо ҳақтона битиям, ҳамон ҳақе ки падартон кор мекард, ҳамон ҳақе ки бобид дар ҳамон заминҳо кор мекард. Ман мехоҳам ҳамон заминҳо ба шумо бар бигардонам. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, хош, мерем. Агар мо гап назанем, мо хомӯш истем, имрӯз аз говчаронӣ не, яъне аз хонаи худ мо ҳам, моро ранги солҳои пеш чӣ хеле ҷанг буд, ранги анамо вақта моро бо дарбадар мекунанд. Беш аз ин дур нест, мо уже дарбадар ҳастем, бародар Алмаз. Бале, як тарафдори эшоне ки Раҳмонов, биё ку, бифармо, дӯсти азиз, салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум салом, ака, созӣ, саломатӣ, хуба? Ташаккур. Раҳмат, ака, алҳамдулилло. Ай киҷо мешин шумо? Ному фамилияи шумо, дар киҷо кор мекунед, чӣ гуфта ба шумо муроҷиат кунем? Як дақиқа, бародари азиз Усмонхуҷа, як дақиқа. Алмаз, ту хоини миллати тоҷикӣ. Ташаккури зиёд. Калақоқ Аюб, метавонӣ ки ссылка гузоштагия, биёй, инсон воре суҳбат кунем. Ман намехоҳам, ки дар комментария, ман намехоҳам ҷавоб диҳам. Ту мардаки, ту публичный, бубро, публично қати мардум суҳбат кун, фаҳмидӣ? Ихелаки комментнависия ман нағз намебинам. Ман хоҳиш мекунам, модераторо блок накуне ягон инсона. Агар як инсон ба ман занг бизана, ки фалон инсон мана блок кардай, шуморо ман ай модераторӣ мегирам. Ба ҳамин хотир ягон инсона блок накунӣ, танҳо ручкаша бигӣ, ҳаму ягон дашном кард, комменти дашном кардагиша тоза кард, тамом. Ин ҳамин вазифаи шумо, бародарои азиз. Дигар зиёд ман аз шумо талаб надорам. Бародарои азиз, коре кунед, ки ягон инсона блок накунед. Хош, бифармо, бародари азиз, дар бораи дастовардҳои Раҳмонов бифармо, ку Раҳмонов чӣ кор кард дар ҳамин 32 сол барои ҳамин миллат? Ободӣ бисёр кадай. Сар кар, ҳамин як сар менем, биё. А якумаш Душанбе хех шурӯъ шуда. Тоҷикистон танҳо Душанбе? Нафаҳмидам. Тоҷикистон танҳо Душанбе? Тоҷикистон тамоми ҷош ободиай, озодиай, озод, мардум озод гаштест, яъне ягон каса, ягон кас ғам наметавад. Душанбе Бадахшон мера, ягон мушкилӣ нест? Ягон мушкилӣ нест. Мера, ягон кас як чиз намега. Ман ҳамин Аврупо, 27 давлати Аврупоя мегардам, ягон кас ягон чим намега. Ҳамқа тенҷае, ки корат надорам. Ҳозир ина ту мегӯӣ, ки қаҷои таъриф дорӣ. Ман, бародари азиз, ман бидонам, ки ту воқеан дар Тоҷикистон, намедонам, дар як ҷо кор карда содӣ, барои тарафдории Раҳмонов райгунаву Исфандиёр, ман бигӯм, молодец ту, ки ту дар Тоҷикистон кор карда содӣ, Раҳмонова дастгирӣ дорӣ. Ҳазор раҳмат, бародар. Ҳозир дақиқа бес, воқеан ҳамин Исфандиёре, ки мебурояд, дар эфиро гап мезана, чоплусӣ мекунад, Раҳмонов меарза ба ӯ инсона. Акай Алмаз, акай Алмаз. Бесол, як дақиқа. Ту дар Русия қарор дорӣ, азоб каши, патент чанд сумӣ метӣ, бес? 5,5 ҳазор. 5,5 ҳазор. Ана ту мехоҳӣ, ки ман раис ҷумҳур бошаму биём, ту 5,5 ҳазор наспорӣ, дар як сол 3,5 ҳазор биспорӣ, регистрация бикунӣ, тамом. Ту ҳам чиза мехоҳӣ? Барои тура ман як осонӣ биёрам. Ҳамин чиза ту қабул дорӣ ё ки не? Қабул дорум, ҳамаша қабул дорум. Тура ягон гапта хато ма нагуфтам, хато нагуфтам. Роста ине, ки ту сразу наметавонӣ ягон чира, барое ки сразу ягон кас наметавона, акай Алмаз, сразу наметавона. Чи? То ҳамин вақте ки Раҳмонов сразу омад шид. Ҳамин як ҳамин Раҳмонов янта сразу омад шид раис ҷумҳур. Не. Тасодуфӣ. Ту агар сразу ҳам раиси ҷумҳур шавӣ, сразу наметавонӣ, бародар, ҷои кор ташкил карда, иқа мардума оварда. Бародари То азиз, ман мардума меёрӣ, ки ман ин нагуфтам, ки ман мардум ягон ҳамаш раис ҷумҳур мебиранд, мешавам. мардум инам мебирояд бо. Ман нагуфтам, ки ман раис ҷумҳур мешавам, пага мардум ҳами хел. Ман 4 соле, ки дар ҳами, бигем, ки ҳами ҳизби ман 4 солаи раис ҷумҳуриш, айна Раҳмонов 7 солаай, дигар инсонҳо 5 солаанд. А ягон кас рангини ман кӯтоҳ нест. Ман агар дар ҳами 4 сол света полный безлимит надодам дар Тоҷикистон, агар ман 500 сомонӣ то синни 18 сола надодам, агар ман 300 000 ҷои корӣ, чӣ хеле ки имрӯз ҳамон пешвои миллатон мега, ки 600 000 мо муҳоҷир дорем, ман омодаам, ки 300 000 ҷои корӣ дар ҳамин 3 сол таъсис битим дар Тоҷикистон, ки ними муҳоҷирату ба ватан бар бигардад дар ҳамин 4 сол. Ман ин ҳамин чизоро дар ҳамин 4 сол ваъда дода шудам мардума. Ин не, ки ман ҳамин раисҷумҳур шавам пагаву ту бигем, ки ҳамин свет мешававу 500 сумӣ мегиреву, намедонам, ҷои кор ҳам пагаш мешава. Не, хеле гап нест. Ман кор мекунам дар Тоҷикистон, пас он чизо ба мардума меорам. Биё, бифармо, ака. Ҳамун 300 000 ҷои корӣ дар ҳамун Тоҷикистон ҷо мегиранд? Ҳамун заводоро асос кунӣ, мардум дар Афғонистон хоб меравад. Бародари азиз, ту медонӣ, ки алюминий завод чанд ҳазор тоҷик пеш ай ҳамин ҷанг дар онҷа кор мекард? Фаҳмидим, и алюмин завод як тай, ту мегӯӣ, ки 300 000 ҷои корӣ. Соли, бародари азиз, 10 000 тоҷик ду смена, се смена дар алюмин заводи Тоҷикистон кор мекунанд. Ин алюмин заводи Тоҷикистон 10 гуна, медонӣ, ями 10 та бигем заводай, якташ ҳамин бинаи 10 та, якташ дар Тоҷикистонай. Ту медонӣ, ки мо дорем ҳамин ашёҳои хома, ки ҳамка коркард бикунем. Мутаассифона, имрӯз як чойники тораткунӣ мо мерем ё ай Хитой меорем, ё ки Эрон. Ҳамин хел неста? Ҳам танакои чойникако то як бор нигаҳ бикунем, чойникакои зардак, сафедакои алюментитона як бор аҳамият, ё эронӣ нависага, ё хитоӣ. Чӣ ба мо наметавонем дар Тоҷикистон ҳамин чизоро бикунем? Охи, ҳам 5 сомон места, барои 5 сомон завод ча соз кунем? Ав да мехаремш. Тарафдори Раҳмонов да, ту намехоҳӣ, ки мақсад Раҳмонов, ту мехоҳӣ, ки Раҳмонов бошаво, не? Ман мехоҳам, ки, бародари азиз, имрӯз мавзӯи мо ҳаминае, ки ту пешравиҳои Раҳмонова бигӯ. Ман ҳамун мухолифе ҳастам, ки мехоҳам, ки фақат пешравиҳои Раҳмонова бигӯм. Минусоша Муҳаммад Иқбол гуфт, намедонам, Ашуров гуфт, Салмон мега ҳар рӯз. Ман мехоҳам дар бораи пешравиҳои Раҳмонов гап занам. Биё, бифармо, Раҳмонов чӣ кор кард дар ҳамин 32 сол ба ҳамин миллат? Муҳоҷират кард, чӣ корат кард? Хона дод, намедонам, ҷои корат соз кард, чӣ корат кард? Света додай, намедонам, чӣ корат кард? Биё, дар бораи пешравиш гап зан. Пешравиш, свет ай мо постоянно ҳаста, яка свет постоянно дорем, худоро шукр. Свет дар ту ҳаста, худоро шукр. Ман, бародари азиз, намехоҳам, ки дар ту свет набоша. Ман мехоҳам, ки ту свет дошта бошӣ, не ки ту фикр намекунӣ, ки дар хонаи ҳамсоятон свет нест. Ҳамсояи мо свет дора. Свет, ҳамсояам свет надорад. Ҳамсоя қишлоқ ту. Мо Душанбе даем, қишлоқ на, қишлоқ да нестем. Хош, хай, ҳамиҷа агане инаш не, ки зурми, бародари азиз. Неки дар чор ним намона, кай Алмаз, ба худу ма барои дашном касе кина, чор нимера блок мекунам, дигар намегирам. Против ту ҳам нестам, против вай ҳам нестам, ака. Не, ту Трам. наметавонӣ бигӯӣ, ки Раҳмонов чӣ корҳои хуб карда ба ҳамин миллат дар 32 сол. Марҳамат, як дақиқа дар ҳамин кӯтоҳ бифармо, тамом. Ҳами ҳамара қувваташ чени ҳаму зурат шад. Ҳозир ку, бародар, ҳами падари ма ку, падари ма ҳаму оилаи моро обеспечить карда наметавона. Ӯ мардак полный Тоҷикистон обеспечить кардааст, сараш кал шид. Чина обеспечивает каза, э, мардак? Чина? Сараш Раҳмонов, як дақиқа бед. Ман кор мекунам. Ман ҳозир не, айда 2018 уса кор мекардам, дар Русия мерафтам, налоги замин медодам, кор мекардам, мерафтам, света пулша медодам, кор мекардам, намедонам, мерафтам, падару модарма нигаҳ мекардам, кор мекардам, мерафтам, мошин мехаридам дар Тоҷикистон. Ин ҳами чӣ ба ман дар Тоҷикистон наметавонам кор бикунам? Чӣ ба наметавонем мо? Фақат дар ҳамин Русия мо квартирантем дар Тоҷикистон. Ман намефаҳмам. Зури Раҳмон, зури ман, зури ман мераса, ки мардума биём, ҷои кор биёрам, ки дар пеши зану фарзандаш боша, дар пеши падару модараш боша, мефаҳмӣ? Зури ман ба ин чизо мерасад. Фаҳмо. Хош, Худо Аллоҳ нигаҳбон. нигаҳбон. Намедонам ки, короче, ягон Аллоҳ гапа нигаҳбон. наметавонӣ. Аллоҳ нигаҳбонат боша, акай Алмаз. Ин ҳами худат оз як минут гӯш кун, акаҷон. Ҳами худат ин ҳами канала, ин ҳами канала, ин ҳами подписчикора управлять кардан натонистести. Иқа мардума управлять дора у мардак и Кира кори ман управлять карда натонистам, биё бугӯ. Э. Кира ҳамин Бародар, управлять- на шав ховай у мардак, на рӯз. Фақат дар фикрай, ки ина ҷанг мешава, ина Иншааллоҳ, гӯш кун. Мардак. Иншааллоҳ, Раҳмонова дига хов намебарад. Ӯ итак Иншааллоҳ, хов раис намебарад. дига Ӯ ховш бечора намебарад. фақат фикраш Мо дар мардуми мардум. мубориз ҳамин хел майдонҳоро гарм мекунем, ки дандони кирсиш меҷунба. Иншааллоҳ, инқилоб наздикай. Оре, бо ина ин. Не ки, акаҷон, ҳами то вақте ки худ ман ёд дорам, ин ҳамиҷа гап задам, ина бо гап мезанам, бо гап мезанам, 2030, 2040 ам бо буром, дар ҳамиҷаи, дар ин ҳами ютуби ягон пешравӣ карда наметонӣ. Барои чӣ? Барои Ҳамин ту бубуром. 2024, ма ҳамин Як 2024 бес, ту ба чеҳра будмадӣ, ман ҳурматат менам. Ҳамин 2024 ягон кор карда битонам дар Тоҷикистон, чӣ кор мекунӣ? Не, ҳамин Битонӣ, эфирда агар ман ине почома мебардорам, Тоҷикистон намерам. Бо мана пешвои миллат мегӯӣ, мегардӣ во. Чара бо таъриф менам? Ай почому кадоме боша, онро таъриф наменам. Боқӣ Худо нигаҳбонат, фаҳмидамат. Худо нигаҳбонат. Э, таға, бес як минут, охи дар авсирам накун. Инҷа инсонҳо зиёданд, ман мехоҳам фикру назарҳои мардума бигирам. Имрӯз дар бораи дастовардҳои Раҳмонов мехоҳам каме ба мардум суҳбат кунам. Ту худат на сафед мегӯӣ, на сиёҳ. Да ту эгалай, ки ки раис ҷумҳур боша, мефаҳмӣ? Ту да фарқ намекуна. Тура агар ҳамин, намедонам, меган, хар чӣ донад хӯрдани қанди набот? Хар намефаҳмад, ки қанд хӯрдааст ё ки набот, мефаҳмӣ? Шумо намедонам, ба мисли ҳамун хар воре касе биёяд, шумо ҳамун бигӯед, ки хит намекунед. Щас, щас. Чӣ гап? Майли, акаҷон, оз як корм биромада ба миён. Аллоҳ. Хош, ина тарафдори Раҳмонов, тарафдори ҳам нест, бечора. Хош, бародарои азиз, ободӣ бисёр ба ждать кардӣ. Салом алейкум, бифармо, бародари азиз. Мехоҳам, ки дар бораи мавзӯъ, хоҳиш мекунам, суҳбат кунед дар бораи Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ана гуфтум, як савол битим, ҳами хитақати ҳаму Ҷамшед, ки и гиҷо кади Усмона, гуфти, ҳама соза, ҳама тинҷай. Усмон дар Тоҷикистон айку. Роиш кадем? О, роиш кардем. Пул наёфтен ха бихарен ша? Иҷа тоҷик, бародари азиз, ман хеле одамро дӯст намедорам, ки вақте ки меояд, дар студия семечка хӯрда шуда шитай. Иҷа ягон чойхонаи роҳат нест. Одам биромад, инсон воре суҳбат мекунад, як одам воре бишине, рост бишине. Ман наметавонам, ки тая майкая, тай тринашка биром, суҳбат кунам ба мардум. Не ки иҷа чандин ҳазорҳо одамҳо моро тамошо мекунанд. Баъд мегӯянд, ин фарҳанги сиёсии тоҷика бибине. Шумо биромадед дар эфир, семечка хӯрда суда, ё ки дар даҳанш носай, ё ки намедонам, як сигарет кашида судай. Ин кор нест, э мардум, майдони сиёсата иҷа. Биё, каме биомӯзе камтар, э бача. Мо иқад беақл набудем, э мардуми тоҷик, иқа бесавод набудем, э мардуми тоҷик, иқа бефарҳанг набудем, э мо мардуми тоҷик. Шумо ай гиҷо пайдо шуде? Ман ба худо ку мутаассиф мекунам, ки имрӯз мардуми мо ихе шида. Ба худо, э бародарои азиз, каме инсон воре бишине, суҳбат бикунед. Хош, муборизи роҳи ҳақ, салому алайкум, бародари азиз. Дар бораи мавзӯъ каме суҳбат ки, бародари азиз. Дар студио инсонҳо зиёданд, мехоҳам фикри назари дигаронро бигирам. Ҳаминҷа як чиза бигӯм, ки бародарои азиз, моро 1400 нафар тамошо дорам, мутаассифона 500 лайк нашида. Бимоне, бародарои азиз, ҳамун лайкотона поделить бикунед, барномаи моро дастгирӣ бикунед, бародарои азиз. Салому лайкотон алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамом, бифармо, бародари азиз. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Акай Алмаз, фикр мекунам, ки хеле хубе, хеле ҳолтон беҳтар аст. Алҳамдулиллоҳ. Ман дастовардҳои Раҳмонов мегӯм. Дастовардҳои Раҳмонов ҳамяе, ки яке аз соли ҷанги 92-ра, як шурӯи ҷанги 92-ра Раҳмонов шурӯъ кард, як ин қадар мардумро бехонаву дар кард, ду бо чиро бигӯм, замина фурӯхт, се бо ина бо ба наздикӣ бо замина фурӯхт, чор. Кадом дастовардоша бигӯм? Беҳаду канорае, ки дастовардҳое дорад, ки дар ягон ҷо мисол торӣ намегирад. Раҳмонов як касифи номард аст, мардума ҳамаро зулм карда гашта. Панҷ, бо чиро Ташаккур. бигӯм? Ташаккури зиёд, бародари азиз. Иҷа як аст, бо пешвои миллат ифтихор мекунем, иҷоза додагӣ нестӣ. Ман мехоҳам, ки ҳамун одамое, ки ба пешвои миллат ифтихор мекунед, иҷозат бидем, ки ман ҳамин қати шумо мехоҳам ҳамин рӯз суҳбат кунам. Бовар ки, ҳамин ҳамаи мухолифин танҳо дар бораи камбудиҳои Раҳмонов гап мезананд. Ман мехоҳам дар бораи пешравиҳош гап занам. Мутаассифона, ҳамин рӯз мирдмай кофтана пешравиҳои Раҳмонова як чиз наёфтам. Танҳо таги ҷоя ҳоҷатхона ҳуй мекуна, қайчияк шида дасташ мерава, мебира. Баъде мефаҳмӣ, ки кадом, баъде мефаҳмӣ, ки кадом, бигӯем, ки соҳибкоре ӯра сохтагӣ будасту пас он Раҳмонов рафта, қайчии тиллоиш қати бридаеш. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, биёед, дар бораи пешравиҳои Раҳмонов каме суҳбат дошта бошем. Ака Алмаз, агар мумкин боша, ман ҳам дар ҳамин поён бимонаш чикор дорад, ягон чуплус агар омад, мехоҳам, ки қатъи чӣ шаб чӣ баҳс гап нест, бародари азиз. баҳс Тамом. кунам. Тамом. Хош, бародар Фдас, Фдас, бифармо, Фда. Салом алейкум, бародари Алмаз. Ва алайкум ассалом. Корот хуб, саломатиёт наст, тинҷ, авлод соз. Ташаккур, бародари азиз. Фикри назарҳо дар Хуб. бораи Бародар, таваллуди ту, ба фикрам, 88, а 1988? Бале. Алло? Бале, мегӯм. Бародари ҷон, ман ягон таҳқир, ягон вай карданӣ нестам, ягон ҳақорат, ягон чӣ гуфтанӣ нестам. Ана ҳамун вақти ҷанги шаҳрвандиба ман, рости гап, 20-сола будам, бисёр ақлам нағз мегирад, ҳама чӣ дар ёдам ҳаст. Аз майдони шаҳидон сар шуд, бародари азиз. Майдони шаҳидон ташкил кардан, ношукрӣ кардан. Хоб, бо чӣ буд? Ана русҳо ба Рязан гуфтанд, татарҳо ба Казан, ҳамин хел ваё шуд. Хоб, дар 16-уми иҷлосия ягон кас ҳамин вая ба гардан нагирифт, ҳамин роҳбарията, барое ки уже дасти ҳама ҳамин гӯё ки дар хун олуда буд ҳамин вай. Дар хун мо бародари худумон, бародари якдигаримона куштем. Ҳамин хел шуд, ки Бародари азиз, дар бораи пешравиҳои Раҳмонов бугӯ, ӯ ҷанга нагӯ, ҷанг бирафт. Тамом, дар бораи ҷанг гап назанед. Ман Бародари азиз, пешравиҳои Раҳмонов ҳам ман гап мезанам. Бача, дунё ба охир мезанад. Шуд, шуд. Асри як гап. Бародари азиз. Шумо Бародари азиз, ман пешравиҳои мезанед ё ки не? Бале, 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 ман пешравии Раҳмонова гап мезанам. Пешравии Раҳмонов. Пешравии дар 70 сол, дар 70 соли ваи Шӯравӣ мо Бародари азиз, мана 70 сол, соли 90 нагӯ, мана бугӯ, ки Раҳмонов. Пешравиҳо. Бародар ҷон, як дақиқа гӯш кун, як дақиқа гӯш кун, илтимос. Дар 70 сол мо байни Хоруғу Душанбе раҳ надоштем, ғайр аз ба роҳи Тавилдараи Хобуробод буд. Раҳа кушодак ба воситаи Кӯлоб, ҳамун раҳа кушод. Ҳамун вақт, ҳамун соло ҷанг мерафт, ҳам раҳ кушода шуд. Ин як, бародари азиз, ин раҳ кушодан бисёр бисёр чизи савобай. Ин як, бародари азиз. Дуюмаш ин ки соли гапа гӯш, ман гап мезанам. Ин якумаш, ин вақтое ки дар ҷанги Бародари азиз, дар 32 сол Раҳмонов ай Кӯлоб то Бадахшон раҳ кушод. Ай Кӯлоб не, ай Бадахшон то ҳамун. Сол мегӯ, ки ҳамаи камбудиҳои Тоҷикистонро бартараф мекунам дар 4 сол. Агар аввал иншоаллоҳ, аввал иншоаллоҳ. Медони, 32 сол ман 36 сола. Раисҷумҳура манам чишмома ҳур кардам, Раҳмонова дидам. Имрӯз бигӯям, мемирам, мутаассифона, Раҳмонова дида шудам. Бо гап занам, бо дастовардуша, бо чия? Ё ҳамун дар 32 сол. Бо гап занам. Бифармо. Бо гап занам, бародар. Бози бисёр бародару ҳамаш, ман ягон гап таҳқир вай не, ҳама бачаҳои ёшан, намедонам. Агар ки ай соли 94 ё соли 93, ба фикрам, то соли 97-та як барнома буд дар радио, «Хоки ватан аз тахти Сулаймон беҳтар». Ҳама ҳамун чанд вай буд, гурезае буд, дар хоки Афғонистон баргардонд. Ин дурӯғ нест, ин вай нест, ҳаст ҳамин. Ҳар саҳар аз соати 6 ё аз соати 8 то 10, аз 6 то 10 ё 8 то 12. Ман ина вай намекунам. Ин ба мисол шумо фақат, бародари ҷон, камтар мисол ҳамун як ваёшам гуфтан дар кор, фақат айба не, айба гуфтан дар кор нест. Ман чиё таъхир намекунам, ки фақат айба не, ҳа, ҳамин корая ҳамун ваёям дар ёд овардан дар. Як савол ҳами одама бутем. Бифармо, ватан, бифармо, кунам як саволаш буте. Салом алейкум. Ҳами бародар гуфт, ки мо дар вақти ҷанг, гуфт, 20-сола будем, ҳамаи чӣ ба ёдмон аст. Беҳтарин. Салом алейкум, бародар, мешнавӣ? Мешнавӣ? Мешунавам, мешунавам, гап задан гир. Ҳами соли наваду навадро овардӣ, ами 92 то 97-та чанд дар Тоҷикистон чанд завод кор мекард дар Душанбе? Бародарҷон, овозат камтар вай омад, рости гап, камтар канда омад, нафаҳмидам. Бес, ай 92 то 97-та чанд завод кор мекард мустақим, шабонарӯз, 24 соат? Лабай, лабай, як бори дига такрор кунед. Ту аз мегӯшо чайтра, эй? Хеле саволҳоро ино намефаҳмам, ба ҳамин хотир. Э, бародар, ман тра гуфтестам, ки соли 92 то 97-та чанд завод дар Душанбе 24-соата кор мекард? Бахшиш, бародари азиз, ягон гар шунаво нест, ранги. Повторить амира алмаз, амира, амира алмаз, повторить. Назарта гирифтем, фаҳмидем, бародари азиз ватан. О. Дастовардҳои Раҳмонов метавонӣ худат гуфта? Дастовардҳои Раҳмонов, о, беҳтарин кӯро кард кунад. Давашад, агар 500 000, агар граф аюб пар гирифт, овард, 4 миллион муҳоҷир карда, 4 миллиона сир кард. Айда дигар дастгирӣ чи дастовард мешава? Ин ирӯз пага бо, ирӯз пага бо суми света. Мевардора, бо света бо круглосуточно мекуна. Ина бояд навигарӣ. Ҳарчи шиданаш мумкин ай. Не, и ҳами ҳар сол, гӯш ку, Алмаз, ҳами светкиши ҳамира дига ака аҳамият дода бошед, света ку нархша мевардора, аввал мекушад, 3 моҳ мекушад, мардума наметад, света сума мевардора ку, баъд мардума света мета. Ҳами 10 сум қарздор бошӣ, меравад, света ҳами вехш мебуранд. Суми света ки вардошт, света метаҳанд. Ку биромади, амак, ё ҳамин ҷай? Вай бирафт. Ё, Алмаз, илтимос, ягон Алмазҷон, Алмазҷон, майли, гап нест, ягонташ биромад, ами бисёр тарафдорӣ кард, як чӣ ка добавить ка. Гап нест, иншолло, суҳбат менем. Се савол дорум, тамом, ами се савол да ҷавоб та, тамом, бизанам, бировам. Тамом, гап нест, иншолло, ҳам хош. Ташаккури зиёд, бародарони азизи ман. Анака Резвон Гурк, бифармо, салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Баъди Резвон Усмон мебурояд. Хоҳиш мекунам, ки бародарои азиз, номотона мегирам, пас. Резвон, Резвон Гурк ман. Бифармо. Чутур, соз бардами, бародар? Ташаккур. Саломатӣ, ҳузур? Меша, алҳамдулилло, хубем. О, молодец, Абдухалил. Ҳамин дастовардҳои Раҳмонова дар ҳамин 32 сол метавонӣ бигӯӣ, ки чӣ кор барои ҳамин миллат кардаи Раҳмонов? Танҳо хубиёша бугӯ, бадиёша нагӯ, бадиёша уже шунидана безор шудем. Ҳамаш афсона, ҳами ваёш, бовар кунан, ранге дар хоб мебинӣ ку, ҳами чизе, як хоба фантастический, ҳами вая де, ҳами чизош фантастика, ҳамаш ягон чиз реально неста. Ман худам 5 сол дар Душанбе хундагӣ, дипломам олӣ, ҳозир дар Дальний Восток кор мекунам чанд соле. Мебинӣ. Пешравиҳои Раҳмонов, яке аз пешравиҳои Раҳмонов ҳамине, ки мардум маълумоти олӣ дорад. Ман дар як чи ҳайрон мешавам. Ман агар раис ҷумҳур бошам дар Тоҷикистон, вақте ки мардум бид мекуна институт, университет, коллеҷ, агар ҷои кор пайдо намекунам, ман коллеҷа маҳкам мекунам. 100% гапам маъқул. Наметавонӣ пули чанд сум расход кардӣ, бародари азиз, барои ҳамин хондан, чанд сум квартира, хондан, пули ҳамаш чанд сум? Бюджет, бюджетный хундагӣ будам, бюджетный 5 сол хундам. Рафтам ҷои кор, гуфтам, ама хехай, ҷои кор ман вай кунед, я дусе ҷорам чанд ҳазор доллар. Ман гуфтам, ман хеле пул тиям, гуфтам, бо пг коррупсионро даст мезанам, бо як киса пул мегирам, баъд оянда чӣ мешавад? Ин оянда ҳами фикр не, ҳами ин намешавад ку. Конечно, нигаҳ кунеда. Ман ҳамин чиз аку диплом. Бародари азиз, як дақиқа. Ҳукумата нигоҳ кунед, ки буҷет мехонона, ҷои кор надорад, ки ба ҳамон одаме, ки буҷет хондага, ай буҷаи давлат сарф кардага, дар инсон ҷои кораш намеёвад. Ман ҳайрон мешавам дар хеле ки ҳукуматдорӣ, ки як ҳукумате, ки 32 сол як одам раис ҷумҳурай, наметавонад. Ин фарсуда шудагиай, бародарои азиз. Ман чанд бор шид мисол меорам, ки Раҳмонов ба мисли Нокия Билайнай, мо имрӯз ҷавонҳо ба мисли, намедонам, Андроиду Айфонем, мефаҳмед? Мо функсиону дигай, мо ақлму дигай, мо дига хе кор мекунем. Имрӯз Раҳмонов Нокия Билайн қати мо наметавонем, ягон давлат рафта интернет намеқапа. Абдухалил. Ай мода бирафта, бояд мо як коре бикунем, ки ҳозир ҳами ягон та бугум, ки биё Айфон та ба ҳами Нокия Билайн та ба Айфон алиш мекунӣ? Ман Нокия Билайн Айфон та бигирам мехоҳӣ? Не, ҳамин Раҳмонов ҳам ҳаминай. Бояд мо як Айфон бигирем, Нокия Билайн не. Нокия Билайн бирафт, ҳарчи вақти хича дорад. Саломат бошӣ, бародар. Гӯш кун, ман як мисолат мегӯм. Ҳамин як труба 32 сол об мегузарад дар дарунаш, дар зери хок 32 сол об мерад дар даруни ҳамун хок. Ту фикр кун, ки баъди 32 сол ҳамун труба чӣ хел мешавад? Ин мақомот Ин структура ҳамашай ку, ҳама хел шудигие, ки як банда зангзидагия ақлошон, мефаҳмӣ? Ягон стратегияе, ки пешравии давлат, пешравии ҷамъият нахо. Асри 21 ай, 24 сол гузашт, дар асри 21 свет нест дар Тоҷикистон. Ё маё, чӣ гапа ин? Бале. Пешравӣ ми? Бале. Вообще. Дар студио инсонҳо зиёданд, мехоҳам фикри назари дигарҳоро ҳам бигирем, ки дастовардҳои Раҳмонова мехоҳем бифаҳмем, барое ки мардум дигар мухолифин танҳо ай минусҳои Раҳмонов гап мезананд. Ман мехоҳам ай плюсҳошам гап бизанем каме. Ман ҳозирам барномаи шумо, Абдухалил, ман ҳозирам барномаи шуморо гӯш кардам. Раҳмонова наёфтам. Абдухалил, ман як шеър шодравон Лоиқ Шералер мегӯм, ки гуфтаги: «Ҳазорон нораку роғун бисозӣ, ҳазорон нораку роғун бисозӣ, бимонад Тоҷикистон торикистон». Ин соли навду чандум сол шодравон Лоиқ гуфтаги, даъваяш дар китобашам дарш дига, аммо мутаассифона ҳеҷ чиз дар ваён намегӯм. Ҳазор роғун поғун асоф кунӣ, боз барқ содирот мешавад ба хориҷа, мардум мазлум мешинад торикинда. Саломат бошӣ, бародар, Худо нигаҳдорат бошад. Ташаккури зиёд. Хош, бародарони азизи ман, хоҳиш мекунам, ки бародарони азиз, ногуфта намона, ҳаму чиликакоту нахисни болои биҷиқе. Хоҳиш мекунам, дастгирӣ бикунем барномара. Бародар Усмон, салому алейкум, бифармо. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Ман пеш аз ӯе ки дохили мавзӯи худат бошам, ҳамун як бародар биромад, рости гап, ҳами бародар Билола пурсид Усмона, ки куҷо дар чува спасатиш накарден, ё ҳамун гапи ҳамун такариши кия мега, Идибека мега. Охи, ки мақсад, ӯ гапҳои ӯ асос надорам. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки агар ки аз ҷиҳати мавқеият бигирем, агар Россия, Тоҷикистон, мақсад, собиқ давлатҳои Шӯравӣ, ино ҳамчун як давлатҳое ки диктаторӣ, худкомае, ки мақсад, танҳо қонун, қоида худи онҳо ҳастанд, ташкил медиҳанд. Ба ҳамин хотир дар чунин мамлакатҳо, ки мардумсолор мегӯянд, чӣ хеле ки Амир Раҳмонов зубонаш хар борим дарозай ку мега, Афғонистонам ҳама шумул кунин, мардумсолорш кунин, мақсад, лекин хича мегӯям, пеш аз ки як каса як гап мезанӣ, бояд аввал гиребони худта як хабар бигирӣ, ки ӯ як такаша букаш ку бу намекунад. Лекин ӯ Раҳмонов тириш шидагия, лекин дигарҳоро фақат мебинад, хича намебинад. Ба ҳамин хотир ин мавқеияте ки онҳо ҷойгиранд, Аврупо ҷойгир аст ва дигар давлатҳои, ба мисол, арабӣ агар бигирем, ҳар як минтақа, ҳар як мавқеият ба худ як қонуну қоидаи хосеро дорад, ки дигар мавқеиятҳоро ман ака, мисол, ҷиҳати минусашонро бисёр кор намегирам, ба хотире ки паҳлӯи плюсашон бисёр ҳастай. Аммо дар ҳукумати Тоҷикистон ва ё собиқ давлатҳои Шӯравӣ ҷиҳати минусашон бисёре, ман мутаассифона ҷиҳати плюса намебинам. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки уҷа фасод ҳастай. Чӣ хеле ки ҳамин Коля таҷик қати ҳозир барои пул, мисол, баҳона кардесиям, пула дар байни худшон, мақсад, гирифтияну дигар намехоҳам битан сағирахона. Охир сағирахона аввалеш ки худтон мезанем воймара, боем истинем, миллионерем, миллиардерем, намедонам, триллиардерем. Охир буброрен, ай худто битен, агар ки не, пули мардума барбигардонем ва ё не, ба ҳамун соҳибеш ки дахл дорад, барое ки ҷамъ шудагия, бояд ҷамъ шавад, расонда шавад. Якумш. Дуюмш, ки Усмона ба ягон хел маблағ аз иҷа бароварда намешид. Шумо ака фикр кардем, ки мақсад, давлатҳои диктатория ба мераям, пула доди, бировард. Не, иҷа қонун, қоида дорад. Мақсад, ки бародар Усмона ма бисёр мешиносем хуб, Алмаз худтам хуб мешиносӣ, медони қазияи чӣ хабарай. Ӯ рости гап, беаҳамиятӣ кардагия худаш, шахсан худаш, ба хотире ки тарс надошт, мардонавор мегашт, мегуфт: «Таваккал ба Худо, ҳар вақте ки ҳами насибам бошад, мерам, охи фарқ надорад, ман иҷа, мисол, истоданӣ нестам». Ҳадафи ӯ дигар буд. Ба ҳамин хотир бепарвогӣ кард, худаш документоша туғрӣ накард. Мо аз муборизо, аз мухолифо мо дар ҳақиқатам гиламанд бояд нашавем, ба хотире ки вазъият ошкор аст, вазъията тамоми мардум мефаҳмад, агар як майда шуур дошта бошанд, аз қонуну қоидаҳои ғайр аз Тоҷикистон, ки ҳамурам намедонанд, бохабар бошанд. Ва дуввум, мегзарем сари мавзӯъ, ки Раҳмонов дар ин 32 сари сол чӣ хубӣ овард. Хубиш ҳамин қай, ки барои худша хубӣ овардагия, дар ҳақиқат барои оилашу барои мардуме, ки иҳоташ кардагиан ва ӯра, мақсад, муҳофизат мекунану ӯ катукут мекуна, мегарда. Маориф аз сатҳша поён бурдагия, ҳамаро бесавод кардагия, ки як дараҷаи муваффақияти худи худшай. Дуввум, мақсад, соҳаи тандурустӣ, медицинаро, ки хеле хеле ба дараҷаи поён бурдагия. Ман ба боварӣ комил мегӯм, ки мардум худшон шоҳид ҳастанд. Тамоми мутахассисое, ки дараҷаи олии маълумот доранд ва хондагӣ ҳастанд, дар ҳақиқат талош кардагӣ ҳастанд, меҳнат кардагӣ ҳастанд, хондагианд, онҳо ҳамашон ба як маблағе, ки онҳоро қаноатбахш мекунад, дар хориҷа кор кардаистанд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки системаи Тоҷикистон ба ҳама огоҳ, ки мисол, агар ами Алмаз як тахассус дошта боша, мегӯянд: «Биё, Алмазҷон, ту агар соҳаи банкда кор кунӣ, инҷа як ҷо ҷо ҳасте». Агар бидонанд, ки ту дар як давлати қудрат, мақсад, абарқудрат хондагӣ ҳастӣ, уҷа бо кору фаъолият мекардӣ, пулу маблағ дорӣ, ҳамун ҷоро барои ту пешниҳод мекунанд. Агар ки, мақсад, ки ё ягон хеши табори бақувват дошта бошӣ, ба як гуфтаи дар дохили нохунак таға дошта бошӣ, метавонӣ, ки, мақсад, ки ҳамун ҷора бихарӣ. Як муддат баъд мегзара, ки меянд бо, мақсад, худшон пасад мекунанд, бо, мақсад, ҷора бо рафтӣ ба умеди, мақсад, як даҳан нон, ки ҳам фарзандум ҳамун пуле, ки ҷора харидам, бубурорумаш, набуровардан, мехапанад, бо баъзан ҳама зиндон меравӣ. Ба ҳамин хотир ман дар Тоҷикистон то вақте ки Раҳмонов ҳаста, ояндаи хуба намебинам ва ба боварӣ комил мегӯм, ҳамчун як фарди дунявӣ, ки, мақсад, Раҳмонов одамшаванда неста ва нахоҳад шуд. Барое ки ҳамин одаме, ки нафаҳма, агар не, ҳозир дар ҳамин вазъият, агар ҳамин бигирад, баръакс кунад, ҳозир условия ҳамин, агар ки кур набошем, кар набошем, ку ҳамин як камтар ақл дошта бошем, света мета доимӣ мекунад, условияи ӯ қимат мешавад. Ба чӣ хотир қиматиш мекунад? Бо як муддат мегзара, ку светошона мекушанд, бо ҳамин проблема мешавад, бо мебардоранд як чанд фоиз дигар. Мақсад, ҳамин хел рафтан мегирад то ҳамун охирон дираму охирон центе, ки миллати тоҷик дорад. Баъд ӯ ба ҳамун самолёте, ки харидагия, наушам фоидаи худшай, ки ҳамуда осак мешинаву баъд ноги мета, тамом. Ҳамин қа план дорад, ки плани ҳама дар огоҳай. Ҳатто мардуме, ки дар мақомот кор мекунанд, ошкоро мегӯянд. Ман намефаҳмам, мардум кундан намефаҳмам чиян, ки ягон хатя, ягон перфоратор биёвен, ягон ҷӯшонашкоф кунем, ки ҳамун як камтар фаҳмишон дигар шаванд, дохил мағзи устуғоншон дар ҳамин гапҳо будрояд. Мутаассифона, ба фикрам, ҳамун дрелу баргалкарам кора намекунад. Ба ҳамин хотир мегӯям Ташаккури зиёд, бародар Усмон. Инсонҳо зиёданд, мехоҳам, ки фикру назари дигар инсонҳоам бигирем. Ростиш, ҳамин рӯз ман дар бораи пешравиҳои Раҳмонов дар ҳамин Гугл задам, наёфтам ягон пешравиша. Охи нест, дар ҳақиқат нест. Таҳлилгаро вообще ман мақсад Танҳо дастоварди Раҳмонов задам, биромад бародар Ашуров, биромад қатъи ҳамин Раҳмонов даги ҷои ҳамн қайчини тиллоиш қатъи кадом ҳоҷатхонае я бигем кушоданд Раҳмонов, кадом соҳибкоре. Пасон дар комментарияш мехонӣ, навистагие, ки ина фалон, бигем ки бизнесмен ина соз карда. Ӯ Раҳмонов бо ба хотире ки ҳамун лентара бубра, доля мегирад. Ин мардума насколько, мақсад, чи мазлум кардагие, ки саршона бардошта наметавонанд. Ба ҳамин хотир Аллоҳ мардуми тоҷика худча боғайрат бикунаву ҳидоятшон бикунад, ки ҳадди ақал аз ҳамун номус, аз ҳамун хоку марзи худшон ҳимоят кунанд, ки эълон шудагӣ аст официально дар тамоми шабакаҳои ғайри тоҷикӣ, ки қисмати мақсад, ҳамун Ворух аллакай боз 40 километри дигара ҳамин рӯз, мақсад, бо чи, мақсад, ҳаллу фасл кардесиянд. Ин мо оҳиста оҳиста, ба хотире ки иҷа ҳозир холи сиёсӣ бой ната, аз ин тараф чӣ мегӯянд, ҷанги иттилоотирам бохтагиянд, аз ин тараф қирғизо аки ёра давид кардесиянд. Ба ҳамин хотир Ё ҳами ба хотире ки қирғиз якамтар ҳами Раҳмонов ором бимонад ку, ҳами ҳар рӯз 10 километр, 40 километр, 100 километр ҳамта меяй ба Душанбе ра. Хай, баъд ака намедонам, ранг ҳам элчаи занбур борин зиндагӣ мекунем. Ҳам стройкаҳои бисёра дар Душанбе барои ҳам кадеса ки заминҳоро фурӯхт, мардум биян ҳамҷа. Хай, ака, бидроян, ака, чӣ кор кунанд? Торбатор дига зиндагӣ мекунем, ҳами қакора яку. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Дигарҳорам ростиш дар студиё ҳамихе бовар ки пирай ки 10 нафарай, 12 нафар ҳамихе забит шидагиай. Мақсад пешравӣ, акай Алмаз, ба худо, ягон майда чӣ на ки духом падад на ки роҳи мубориза ҳами хелайда ҳар пастию баландӣ дорад. Барои ҳаму фақат вперёд. Баъзеҳош ки ҳами он ҳаму биромад ози якта ку мегам, ман тарафи агар худат шави, тарафи худам бо таъриф мекунам. Ҳам хеле одамое ки вақт мегиранд, ака, ку на хеле ба ҳазир якумш ки бугӯ ки бихе одам бори бошӣ, як чӣ мегӯянд, тарбияи хуба нишон битен. Охи, ҳаму маълуме ки ҳам ранги ҳам Раҳмоновшон тарбия надоранд, охи. Барои ҳаму як камтар ҳаму танзимам риоя кунен, акаи Алмазҷон, ки ростӣ хоҳар апо ҳам ҳастанд. Тамом, бародари азиз. Душанбе камерата ҳамта гирун мемонӣ, суҳбат менӣ ё ки Боқӣ дар паноҳи худо, ман биромадам, акаи Алмаз. Бале, худо нигаҳбон. Душанбе. Душанбе. Хоб, ин бародари кулобӣ, салом алейкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ака Алмаз, сози, хуби, ака? Саломатит хубай? Шукр. Овозм омадеста, акаҷон? Бале. Ма дина бояд медромам, қад шумо гап мезанам, лекин натонистам даромада. Ҳами камтара ки дига монда, ами Раҳмонова, ҳами камтара ки дига мондагия ки худаш ҳам қудрат бирава. Рости гап, ҳами як 2-се рӯз пеш як бародарра роҳӣ карданд, гуфтанаш ки як камтар кор будам Тоҷикистон, гуфтем ки бирай магазин, ҳами мехча ку, акай Алмаз, мехча, ҳами мехчара мега, мегӯемш, бира бихар, биги биёр. Мерава магазин, мега, паспорта бите, ман паспорти тура бигирам, бояд ки бинависам ки ту омадӣ ай ман мехча харидӣ. Ӯ мега ки чӣ ба паспорти ма туда дар корай? Мега, ту намедонӣ ки ҷаноби олӣ қонун буровардагия ки мехча нафурӯшед ай магазино? Ин ку ҷонаш дар тарса, якаҷон, фаҳмидӣ? Бале, Раҳмонов метарса ки дар ҷояш мехча назананд, ба ҳамин хотир мехчаро ба паспорт мекунад ки пасон. Боз ҳам хеле закон буровардагия ки мехчаро намефурӯшанд дига. Ай бозор мехарӣ, ай магазино мере, мега, паспорта биёр, нишон бите, баъд мехчара мехарӣ. Фаҳмиди, ака? И хеле зулму и хеле тарсончагари Раҳмонов тарсидестай дига. Охи, камтара ки дигааш монда, акаҷон, ҳами қадаре ки ҳами пешравӣ кунем, камтара ки дига, иншолло, Раҳмон ай қудрат меравад, 10 мешавад. Тамом, бародари азиз, ташаккури зиёд, бародари кулобӣ. Ман мехоҳам ки фикри назари мардума бигирам, ягон чоплуса мехоҳам биёрам ки Анаму чоплус даромад ку, акай Алмаз, ҳаму даромад ку, бугу ки ҳаму бугу ки ҳаму сад ҳами ҷайо. Биёриш иҷа, ҳаму савол абитемш: барои чӣ дар магазино мехча намефурӯшанд? Чӣ ба ҷаноби олиш як давлати Тоҷикистон қатъи Россия дар тай дишай? Чӣ ба ки метарса ки мехчара бепаспорт бифурӯшанд? Раҳмонов ку як оқипадарай, оқипадар, ранги ними сагош оқипадарай. Куи ҷабдирониш ҳамура мешаваш дуроварда, ҷабдирониш, акай Алмаз, я бигирем, бикашемш, гӯш кунем. Алло. Бифармо, салом алейкум. Чӣ ба меха дар Тоҷикистон ба паспорт мефурӯшанд? Гӯш кун, бародар, ишто, ман аввал саволи вай одам да ҷавоб метиҳам. Кадмиш? Саволи вай одам: вақте ки ту интернета куштӣ ё овози мана куштӣ? Вай пурсида ки аз соли 92 то соли 97 чанд завод кор мекард. Ин савол аз соли 92 то соли 97 не, то соли 2000-ума заводо кор мекарданд. Медонӣ барои чӣ? Барои, медонӣ барои чӣ? Барои ки вай ҳамаш захира доштанд, ҳамаш захираи ай даври шӯравӣ мондагӣ буд, кор мекарданд ҳамаш. Ту мегӣ ман алюминзавода кор мекардам. Ай куҷо алюмин завода кор дароварда метавонӣ, ки вақте ки маҳсулоти хомаш, ашёи хомаш ай Россия мебиёяд? Ҳамин ашёи хоми барои алюминзаводи Тоҷикистон ай Ай Россия мебиёяд, ай Россия. Азиз, мо ашёи хом худмон дорем. Мо муҳтоҷ ба ашёи хоми Русия нестем. Мо алюмин наоборот Русия таъмин дорем, ашёи хом қатӣ. Бародари ҷон, Асамон дили шоирҳо мегӯянд, ки калонсолӣ надорад эътиборӣ, калонақлӣ бувад мақбули болӣ. Атои фазли ҳақ ақл аст тавфиқ, ба фармони худовандӣ мувофиқ. Бародари азиз, бале, ман шумо калонсоле, каме маълумот доред дар бораи алюминзаводи Тоҷикистон, ки мутаассифона шумо 14 000 одам кор мекард, 14 000 одам кор мекард. 14 000 одам кор мекард. Дар се баст. Анаки нигаҳ ка, ҳозир мо як чойники тораткиния ё ай Хитой меорем, ё ки ай Эрон. Барое ки, бародари ҷон, бародари ҷон, мо ашёи хом, асоси маҳсулот ашёи хомай. Ин шумо чувои хе намефаҳме гапа. Мегӯянд, ки шумо як дақиқа бесте, ман инҷа қаи шумо савол ҷавоб дорам. Охи, чӯ саросима меше? Ман мегӯям, ки ҳамин Раҳмонов дар ҳамин 32 сол барои чӣ як кадр тиёр накард, ки дар як соҳаи ҳамин Тоҷикистон кор бикунад? Беғарзи бачаи худча ягон каса тиёр накарда. Агар ки карда боша бо барои ҳамн бачаш, не ки мутаассифона ягон корам барои ҳамн бачашам кардагӣ нест. Бачаша дар рӯзи тӯяш ман шоҳид дорам, ки дипломи маълумоти олиша бигем, ай Донишгоҳи миллӣ, ай Ҷазира овардан, рӯзи тӯяш туҳфаш карданд. Шумо медонед ин чиза? Ӯ на самом деле воқеан савод надорад. Рустама бироре бегазид бугӯ, ранги ман оре, ҳамин 3 минут метавона гап зада, 3 минут бе ин ҳамин просто микрофонаш бите, бугӯ, ки дар бораи як чи шаҳр бите гап зан, 3 дақиқа. Раиси намедонам футболаш монданд, президенти футболаш монданд, раиси таможня ш монданд, раиси шаҳраш монданд. Раиси шаҳр мондан, ҳама Душанбе затоп шид. Барои чӣ дар Тоҷикистон ин ҳамин пеши аэропорт, тай мост борун мезанад, затоп мешавад? Канализатсия дуруст карда натавонистанд дар 32 сол. Ин Раҳмоновай. Мо агар ягон раисҷумҳури дига медоштем, мегуфтем, о, паатиш хурд, дизид накард. Не ки ҳамун рӯзи мисоқ Раҳмоновай президент дар Тоҷикистон то ҳозира. Ба ҳамин хотир ҳамин гуноҳҳо дар сари киянд? Дар сари Кабириян, дар сари Суҳроби Зафарай, дар сари мухолифинай, ки ҳамун ҷо затоп мешаванд. Ҳамино ҳамин бигӯем, ки ғам доданд, ки ҳамин Раҳмонов накунава ҳамин корора барои ободии давлат, барои ободии миллат. Чӯ дар 32 сол на ободӣ карданд, на корхона карданд, на свет е ки худмон саҳмия додем, пул ҷамъ кардем, додем. Мутаассифона, имрӯз свет надорем, свет а ба дигар давлатҳо мефурӯшад. Ин чӣ хеле ободия? Ин чӣ хеле давлатдория? Местам, ба худо ку, гоҳ маҳалле, ба худо, сарм вайрон мешада. Ин хеле бадам чоплусӣ дар кор нестай. Бирои каме ба мантиқӣ чоплусӣ кунӣ. Хош, мерем Душанбе, бифармо. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Алмазбой, чӣ хел состенч май Душанбе. Ташаккур, бародари азиз. Барнома чия имрӯз? Рости гапози дуромадам, дидум сайда. Дастовардҳои Раҳмонов дар ҳамин 32 солак. Хай, дар 32 сол на кадр тиёр кард. Хай, айдумаш гаштайсан, фарзандаш боша ё дигаро боша, ӯ ноланда, ҳамун ранги як дарахтай ку, дарахт ҳичира намедуна, амалам надора, ҳаму хелиам. Ака, хай, раҳа рост каст, ай ҳамин мақсад Душанбе ба Бохтара мерай, раҳ рост шид. Вақте мерава, сафарҳо мена, мақсад тарафи Бохтар мерава. Вақте халқ ҷои кор надора, халқ хӯрданӣ надора, халқ проблемай, хай, чӣ хе мерай? Дару пӯсти хуга мекашӣ, мерай. Ин ҳамия дастовардтош чияй дига? Ҳамин вақтҳои охир худаш управлять накардайсааст, ира ҳама медунанд ира. Фарзандош ҳозӣ кардайсан, управлять наметунанд, дигар каса намехоҳанд дар мобайн бидрояд. Худчу тоқа управлять кайсан наметунанд. Фарзандош ҳозир ҳама дар интиқоли пули муҳоҷиратанд. Як планшет дар дастшу, интиқол чанд қа ай Россия меояд, ай Европа, хай, тамоми ҷаҳон. Ҳозир дар мобайншу як планшет мондагӣ, авлод истодагӣ, интиқоли пулай. А авлоди рақами душ фақат дар рынки Тоҷикистон. Мақсад, чӣ хел забт кунем, бигирем, чӣ хел кунем, мақсад, халқа ғам битием. Чанд қай ки халқ камбағал шава, Тоҷикистона тарк куна, и фоидаи ҳамиёай, барое ки ҳамоқа интиқол пул ба буҷети давлата меояд. Баъд мегиранд, як тизака рост менан, ҳа, бигӣ ки пешвои миллият бисёр кори хуб кард, бисёр кори хуб, дилаш соф будааст, мақсад, беҳтарин кор кард. Хай, кард, чума намега ки халқ инайқа буҷет, инайқа, инайқа шамо гирифтем, дар раҳ сарф кардем? Наметиҳан учёт, барои халқа задагиам. Ина мо шаҳри Душанбе даем, инами Душанбеда ҳама чӣ гап хабарай, медунемаш. Ина бирма аз парламенти Тоҷикистон чува халқа огоҳӣ наметиҳа ягон чиз. Ту чӣ даму дуруни ҳела ӯ я ҳели ами гӯспанда медрорӣ ку, ами а мегам бера биҷиқи, бера меҷиқанд, ара биҷиқи, ара меҷиқанд, намедунанд ау бе чи ай. Барои ҳамун вақтҳои ахир, Алмазҷон, ира фуромӯш накунед, ҳамаи халқи тоҷикӣ, вақтҳои ахир управлять худаш накардааст, ира фарзандош кайсанд. Хеле Титаникай ку, ягон берег мекува бизана, анаму тарам ҳама хован, баъд мехезанд, нигаҳ менанд, ки уже ягон ях уже умад, тамом, илоҷи рулавид нест. Барои ҳаму бадбахтӣ ба якум барои халқи тоҷик меояд, барои намедунанд ҳози чӣ кор каст. Ҳози ҳамин нигаҳ ки исм мерава, усм меояд, исм мера, и кор мекунад, ҷои кор пайдо нашидааст. Муҳоҷиро ҳози дар Россия, муҳоҷиро Россия уже танг шид худаш. Барои ҳози выборы президенти Путинай, ки бигем акай калуниш, ки намефураш, ки фарзанди Раҳмонов президент шава, барои намедунанд. Беғаз ай дуздӣ дига ҳичи нест. Афғонистон моро мегзара, як сол, 2 сол пас Афғонистон моро мегзара. Бародар азиз, моро ҳозир гузаштагӣ. Барои ки нигаҳ кунед, ҳози мо бисёр, ҳози нигаҳ кунед, шумо нигаҳ кунед, чӣ кор кардааст Афғонистон ба Япония, контракти калуне, ки раҳ рост мена ба фирмаи Самсунг, айку Самсунг ба ҳами қарибӣ меояд, трансформатор рост мекард. Ту ҳисоб ки ба чӣ дараҷа, ба чӣ воқеао додугирифт менанд. Тоҷикистон мо гаштем, ҳами Хатлон мерава, усу бигем, намуд Бостони Хуҷанд мерава, нол, ҳичи, ҳичи. Як кас як чиз рост мерава, рафт, ҳуиш кард, и ба халқа фоидааш нест. Ин тан и хеле пешво танҳо дар тоҷико айда, дигар давлатҳо да хелаки раисҷумҳуру пешво нест. Пешвоҳои пешта ягон чӣ мекарданд, пасон меомаданд, худшон мебриданд. Не ки имрӯз мутаассифона мардум, соҳибкоро месозанд, обод мекунанд, ждать мекунанд бо як сол, 2 сол, 3 сол. Ман медонам, ки то ҳозир дар ноҳияи мо як иншо соз шидагиай, то ҳол ленташа набридай Раҳмонов. Не, охи, на мақсад, вақте ки на вақт надора Раҳмонов, ки биёя ленташа бубра, ки ҳамун бигем корхона кор бикунам. Ин чизо ман дар пеши чашми худман, ман дигар ноҳияҳоро намегӯм. Ҳози мегӯм ку, ҳози дами момент Раҳмонов авлоди хча мондааст, ба конкретный бигем, фарзанди хча мондааст. Фарзанди худаш айҳида набирмайсааст, наметуна, нахундааст. Э, бача, одаме нахунда бошад, ту одами бискаша дар болои асмон чӣ кор мена, мефта. А бачаира бояд ҳар як одам бифаҳма, Тоҷикистон як Титаникай. Ҳози ами Путин агар ами рафтаву баъда выбор Путин мешавад, не ки чихе бигӯм, да авлоди Раҳмонов Путин поддержка намена, мефураш, ки дигар одам бошад. Барои ҳаму ҳози и кӯшиш кайса аст, ки кира диде, чӣ гуфт президенти Қазоқистон? Басай, дигар лапша дар гӯшому кашидана, э, терроризм. Мо худ ҳар кас зури худаш бираса ба ҳамун гражданиёи худаш. И чӣ мақсади ӯ, чӣ ки биё бас кне, халқи худа терроризм гуфтан. Як бор диде. Ташаккури зиёд. Ман мехоҳам, ки фикру назари дигаронро бигирам. Бародарои азиз, шумо моро 1500 одам дида соде. Мутаассифона, мо 600 лайк дорем. Бимоне ҳамун лайкотуна, обуна шавед амо. Лайко мондагиян, лайко мондагиян. Ма як чиз да ҳайронам, ки чва Муҳаммад Иқбол як бор намедроя ё нау дигари Ашуруш намедроя. А бача бугӯ, ки биёҷа бидроя, одам бинанда зиёдтар шавад. Мардуми Аврупо и хел несте, ки ҳар инсон битона дар ҳар вақт, мисол, битона, ки биёя ягон кор бикуна, ягон барнома бикуна. И Аврупо ва инсон ба соат зиндагӣ мекунад. Иҷа Тоҷикистон нест, ки бекорӣ бошад. Вақт ёфти. Аз соати 8 то соати 5 кор бикунӣ, пас он дига бекор бошӣ. Иҷа инсонҳо дарс доранд, кор доранд, бояд зиндагии худшона доранд. Ба ҳамин хотир манам даъват дорам, ки ҳамин мехоҳам, ки ҳамун бародаро биёянд, дар барномаҳои мо иштирок кунанд. Ашуров омад, намедонам, чанд бародарои дига омаданд. Манам даъват дорам, ки дигар бародарорам биёянд, майдони сиёсата гарм бикунанд. Мо ҳам ки дар мерем, суҳбат мекунем. Алмаз бародар, медонӣ барои чӣ мақсад ҳамин программаи ту маъқул шид? Барои ту бирмадӣ, физически ам агар наметунистӣ, мақсад выборам дар президент намешдӣ, зато гуфтӣ, ки ман 300 одам аст, 300 000 гуфтӣ, ҷои кор менам, 500 сум маош метим. И чӣ хел бугум, я одаме, ки мақсад мехеза, гап корша мега, накнам мега, зато леки мо 30 сол шид. Ҳеҷ чиз нест дар Тоҷикистон. Ҳамин пешниҳоде, ки ман дорам, свет ки гуфтагие, ки ман миём, айнами ҳизби ҳаракатҳои сиёсӣ гуфтагие, ки ман свет меёрам, метиҳам. Кӣ гуфтае, ки ман миём, ҳар моҳа пули гудакӣ барои гудак сум метиҳам? Кӣ гуфтае, ки кадом ҳизби ҳаракат гуфтае, ки ман миём? Албатта, албат, беҳтарин. Тайёр мекунам. Беҳтарин. Ин барномаи ман, ман асосгузори ин ҳамин ҳаракатам, ҳамин фикрам. Ман гуфтагиам, дар Тоҷикистон ҳеҷ чизо наванд. Беҳтарин позику. Ҳози дашоти Тоҷикистон миллиард пула Хитой метия, барои мора ними кӯҳа канда бурдайсааст. Ту беҳтар бо метунӣ бикунӣ, лекин ҳамин нигаҳ ки 30 сари сол, бовар ки, ма дар ёдам ҳаст, ки меброя як соат ҳами Эмомалӣ Раҳмон гап мезана, ҳами выбор мегзара, ҳама бо тормоз ҳамун вақти аввала бо бар мегарда. Паноҳ ба Аллоҳ, дигарорам метиҳем гап зананд. Паноҳ ту ба Худо. Ай Душанбе период, ай Душанбе период. Худо нигаҳбонат, бародари азиз. Хош, бародар Красавчик, салому алайкум. Ваалайкум бар салом, ака Алмаз. Гуфтем, як фикру ақидаи худмонро бигем дар барнома вақте. Фармо. Бобои Алмаз, дар ҳамин сари 32 сол ҳам хубиёша бигем, гандагиёша бигем, дига намедонем. Гандагиёша нагӯ, бародари азиз, гандагиёша ку, уже безор шидем аз шунидана. Ин ҳамин рӯзҳои Дур намерем, дур намерем. Охирон отчёте ки бояд бита 28-уми декабр дар пеши халқ, мо пешаю камакак мехоҳем фикроша бигем, фикрҳои ҷаноба ва корхонаҳои, се корхонаи охирша бигем. Дар Тоҷикистон якум коре ки кард, ошибкае кард, пешавӣ бирай, мақсад я ошибкаш нобахшиданӣ айда ҷабри почаша дар қиртиқи мардум монд. Суми света 30 дирам кард. И шӯхӣ несте. Дар афғоно 20 дирами, 18, мисол, киловаттша агар 18 дирам ё ки 15 дирам, 12 дирам бифурӯшанд, ё дар Узбек, ё дар Қирғизистон, барои чӣ дар мардуми худаш ду баробар зиёд мекунад? Ё ин ки дар Тоҷикистон маоши мардум баланда, ай чӣ ҳисоб 1200 сомон мегиранд общий? Агар итог шаба бурорӣ, 300 сомонаш мемона, намемона, ӯра продуктам мехара, пулиш мекуна. Ман ҳайронам. Барои ҳамо корхонаҳои охираш, ду корхонаи саноатӣ кушода, кастум бурук, ки ӯра мардум уже Дар складошон тон тон ховай. Як корхонаи дигааш попшик шуда. Охи, чизое ки соли ҳамун 1929, вақти СССР распад шидан, да бидаками корхонаҳо. На омадай да асри 21, да асри 21-и мардум вообще-то технология пеш рафтагия, чим чӣ коро кардестанд. Ту нав да 32 соли корӣ ягон отчёт надодай, бигем, ягон сари сол дар паёмошам, ки ман ба мардум ҳамхе хизмат кардам. 20% ойлика мебардора, нарх 50% баланд мешавад. Агар 1200 сомон бигирӣ, 1400 сомон шава. Як қопчор 400 сомон, 360, уже ҳам 350 боло, тай 400 чидагиада. Зиндагии мардум рӯз ба рӯз ҷабр кардеста. Ва мо як хоҳиши дига дорем, акай Алмаз, ки ҳаме да ноҳияи мо вообще-то свет умуман нест, бигем, хато намекунем. Да ҳамин рӯзҳои охир озиро бо лимит кардани ҳами 4-5 соат додестам. Мо ҳами хоҳишмон ҳамея, ки рӯзи соли нав, агар ҳами кор давом кунад то соли нава, мо бисёр пешниҳоди хуб дорем ба ҳукумати Тоҷикистона. Мардуми маҳалла ҳама ба як гап, мақсад, сари хулоса омадагианд, ки табрикотӣ мекунем да ба 2024 наемонем. Ин чиза ман мехоҳам, ки мардуми тоҷик воқеан вақт бояд, 5 сол пеш бояд мардуми тоҷик мехест, барои свет гап мезад. Мо сум додагием. Шумо медонед, ки мо дар давлат сум додаем, ки Роғун бисозанд, ки свет мо битиҳанд. Роғун обод шид, мутаассифона, имрӯз света мефурӯшанд, наметиҳаму. Мо бояд талаб кунем, ки ин ҳаққи қонунӣ на. Ин шумо метавонед, ки биге, ки ман на бисчориям, на наҳзатиям, на 500 плюсам, на ягон чизам. Ман мехоҳам, ки Раҳмонов, ту мана свет битина, ман саҳмия додагиам. Ин ҳаққи қонунии шумо. Шарт нест, ки шумо биёед дар ягон ҳизби сиёсӣ дохил бишавед, пасон баъд бихезе, гап бизанед. Шумо ҳаққи шаҳрвандитуна, Конститутсияи Тоҷикистон шуморо иҷозат додагиай. Акай Алмаз, мо аз ҳамин саҳмияҳое, ки мегӯянд, ягон шашта дорем да, акай Алмаз. Бале, бародари азиз, ростиш, дар студио одамҳо Ай саҳмияҳои Роғун шашта саҳмияи 500 сомона то 2500 сомона то ҳозира чекош аст, вале мо ҳайрон мешавем, ки қувваи барқ надорем, ки дар мо чор ГЭС. Хош, бародарам. Ассалому алайкум. Салому алайкум, бародари азиз, бифармо, хубӣ? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хубӣ, барори кор? Ташаккур. Дар бораи дастовардҳои ҳамин Раҳмонов каме мегуфтӣ. Бале, аввал дар бораи дастовардҳош агар бигем, дастовардҳои Раҳмонов аз соли ҳамин 92, 93 ки сар шуда то ҳозира дастовардҳои беназир дорад, оянда ҳам дастовард дорад. Бовар кунед, шумо агар ки нафаҳме, дастоварди Раҳмон ҳарче ки ба сари миллат мусибат меорад, ҳарче ки миллат аз вай зиён меёбад, вай дастоварди Раҳмон ай. Ҳар вақте ки миллат ягон чиз ба даст меорад, и бохти Раҳмонов. Барои ҳамин мунтазире набоше, ки Раҳмонов дастовард надорад. Вай дар оянда ҳам дастоварди зиёд дорад, барое ки вай ба зиёни халқ вақте кор мекунад, ба минуси халқ, ба манфиати худаш ки кор кард, вай дастовард. Фаҳмидӣ? Хоб, ин як. Ба дуюм, ки ҳамин инсоне ки хез гуфт дар бораи Усмона, ки ҷо каре ба пул натонистеш харида ва ин вай, ман дар ҷавоби ҳамун аблаҳ гуфтанӣ ҳастам, ҳам қурбақара, ки ту фикр накун, ки Усмони мо як каш рафт. Усмон вай хатокии документӣ дошт, мисол. Фаҳмиди? Иҷа қонуна, иҷа пул неста, ки ту пул битӣ ва як хари. Иҷа Тоҷикистон нест. Як. Ба дуюм, ки агар ҳами хеле Усмонҳо садтаҳош мерава, ҳазортаҳош мерава. Хо, ин имрӯз и бародар мерав, фардо ман мерам, фардои дигар Муҳаммад Иқбола мебарам, мисол, ба таври ошкоро гуфтанем. Фаҳмидӣ? Хоб, ба ҳамин бадбахтҳои ҳамин чоплусо, ки таври шодӣ назанед, пеш аз пода гардишон накунед. Агар Иззат Амона вақте ки риск карде шумо, ман ӯ вақт муборизаи ошкор намебурдам. Иззат Амона вақте бурде, риск карде, 100-та Иззат Амон дига пайдо шуд, аз он ҷумла якташ ман ҳастам. Мара мебари, 1000 дига ақафои ман пайдо мешавад. Фиҳози дар ҷои Усмон панҷ кас дига омадаги, як панҷ нафар. Чӣ бурд карде шумо? Чӣ бурд карде? Барои ҳавай агар ҳамаи ҳамин муборизоро ай аввал то ахир шабаре, иншоалло, агар ман як қатра хун дар вуҷудам бошад, то ахира ман қатъи миллатам ва муқобили шумо муборизама мебарам. Шумо инсон намешавед, шуморо инсон кардан дар кор. Барои ҳавай ту вақте ки баён мегӯянд, ки тура ки ту чи қувваи барқи як девона бурмад, ту дар як солу ним сол ту аз куҷо меоӣ, бародар? Дигар мушкилиҳои Тоҷикистон агар ту дар як сол бартараф карда натавонӣ, ақаллан ту света, қувваи барқ дар як солагу ба халқ дода метавонӣ. Барои қувваи барқ ҳаста, қувваи барқ дар даруни Тоҷикистон вуҷуд дорад. Агар ҷои корӣ тайёр кардан мушкил набошад, ба шарти як сол, 2 сол агар давом кунад, барои ҷои кор таъмин кардани мардум қувваи барқ ба мо ҳаст, яъне ки ба мо намерасад. Барқи ГЭСи Роғуна сохтему барқ гум шид. Хушбахтона, ман худам саҳмия надодам. Вақте мера гуфтам, саҳмия будӣ, ман гуфтам, ки наметим, барои ки ҳамон вақт ман медонистам, ки ин як шайтанат аст. Ман шахсан ман саҳмия надодам. Ӯ инсоне мега, ман панҷта саҳмия додам, ку имрӯз ай ку бини табгаз, фаҳмидӣ? Ман саҳмия надодам, лекин барои хотири ту мубориза ма мебарам. Боқӣ дар амони Худо бошӣ, Алмазҷон, фақат ба пеш. Ташаккури зиёд, Худо нигаҳбон ту. Миннатдор, ки бародарон мебинем. Манам хоҳишам ҳамин ки мардуме, ки ба чеҳрае дар Аврупое, барои каме суҳбат дошта боше, дар майдони мубориза бо мардум боше, ки Раҳмонов нага, ки инҳо як нафаранд ё ки ду нафаранд. Бифаҳма Раҳмонов, ки мо сарҷамъем, мо ҳамамон як ҳадаф дорем, ки биёем Раҳмонова сарнагун бикунем. Ба ҳамин хотир хоҳиши ман ин ки биёед, дар барномаҳои мухолифин иштирок бикунем. Ташаккур. Агар вақт ёфтем, иншоалло, коронбо бисёр иштирок мекунем. Не ки ту дилмонда, пасмонда нашад. Ту фақат Худо дорӣ, Худо дорӣ, ки и ҳукма ба ту додагия, и фармона ба ту кардагия, ки воҷиб айдагардан, ки мубориза дар ҳатто танҳо ҳам ки монӣ дар майдон, фақат адолат риоя ку, миллат тарафи худаш меояд, ҳамроҳ мешавад. Фақат адолат риоя кун, адолат, фақат адолат, адолат, адолат. Тамом, вассалом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ваалайкум ассалом, Худо нигаҳбонат, бародари азиз. Хош, бародарони азиз, моро 1600 нафар тамошо дора, мутаассифона 701 лайк. Бародарои азиз, як бор ҳамун кнопкаактова биҷиқе, чинум дора, ҳамун лайкака дастакоту асни болои бумнева, пас он поделить бикунед, бародарони азиз, ки бинандаҳо зиёд бишаванд. Иншааллоҳ, ки суҳбата идома метиҳем. Хош, Пешравӣ, салом алейкум. Яке ай тоҷикистони биё ку, Пешравӣ, салом алейкум. Пешравӣ, микрофонта ҳуй ки, пас суҳбат ки. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Ана ҳамун одам гуфтаеста буд, ки вай рафт, иш омад, ҳар кас ҷои худша дорад. Мақсад, ки барои чӣ рафт, саволи ман ҳамия, не? Барое ки ҳамун ҳуҷҷатҳош да мушкилӣ дошт. Вақте ҳуҷҷат да мушкилӣ дошта бошед. Майли, майли, туғри, ма ин ҳуҷҷатҳо гапҳои гудакиян, туғри. Барои чӣ вақте шуморо дар барнома савол доданд, ки чӣ хелай, чанд кас савол дод, созай, хубай, мебирояд, барои чӣ он вақт нагуфти, ҳуҷҷатҳош хуб нестай, номаълум чӣ гапай? Савол. Бародари азиз, ман Бародарат Гитлер. Савола ҷавоб диҳ, савола ҷавоб диҳ. Савол ҷавоб диҳ. Ман як ман ба через посредник ба Усмон гап мезадам, ман ба Усмон прямой связь надоштам. Ана, ана, баром каку дар сари калат, ҷоном, ҷоном, дар сари калат. Вақте саволо додам, ки шумо чӣ хелай, бугӯ ки ман намедонам. Бародари азиз, вақте мана инсонҳо савол мекунанд, ман мепурсам якам, пас он ҷавоб метиҳам. Ман пурсидам як инсоне, ки ҳамон бародар чӣ хеле, гуфтанд, ки рӯзи 12-ҳам сари суд чай. Манам ҳам чанд қа пеш буд, гуфтам, ки оли соза, иншаалло, ки даводав доранд, меброя. Чизе ки мана гуфтанд, ман шоҳид дорам, ман дурӯғ гуфтагӣ нестам. Ман ҳам Ҷамшед пурсидагӣ мигапора, ягон каси дига не, ки Ҷамшед ман медонам, ман медонам. Я дақиқа, гап ба гап зан. Ҷамшед одами зинда. Ман ҳам Ҷамшед ҳами саволро кардам, ки бародари азиз, ҳамон бародар чӣ хелай? Гуфт, ки рӯзи 12-ам сари суд чай, мо қатъи адвокат чӣ гап задем. Ман ҳамон гапо бикам да мардум гуфтам. Шумо именно худат ку чизеро намедонӣ, гап назан. Чӣ дар кор даҳани дига кас шунидан кай бувад монанди дидан? Якумшу баъдимаш гӯш ку, ҳамаи давлат, ҳамаи давлат қонунҳои худша дора, қонунҳои ана воридоту заезд, въезд и худша дора, правильно? Иқа вақт гашт барои вақте саволтон додан, қатъи Ҷамшед савол додан, ки чӣ хеле, биге мо намедонем. Ана имрӯз шуморо мегӯям, ки шумо одами худтона халос кардан. Ба фикрам, гап назада будам ман, кӯчагӣ гап задастам, ки ту бифаҳмӣ. Майли, гӯш кун, ман бисёр ман чизое ман чизое ман медонам, ман чизое ман медонам, агар ту бидонӣ, агар чизе ман медонам, ту бидонӣ, шаво хобот намебарад. Ҳамин гапа ба ёдат бигӣ, дига ма гапи зоти гап намезанам. Ту чира медонӣ? Биё, чира медонӣ? Не, ман чизеро ман медонам, ту бидонӣ, мӯи сарат меброяд. Мара гӯш кун. Медонӣ, биё. Мара гӯш кун, чизеро намедонӣ, гап назан. Ту чира медонӣ? Ту медонистагӣ та биё бугӯ. Ту биё, хта гарени воима гирифта судӣ. Ӯ чизеро ман медонам, ту бидонӣ, то саҳара мӯи сарат меброяд. Ту тарафдори Раҳмонофӣ. Саволи мара ҷавоб бидеҳ: барои чизеро намедонӣ, намедонӣ, барои чӣ мегӯӣ, ки ҳама соза, туғрия меброяд? Барои чӣ гуфтӣ? Э, бародари азиз, ман ба забони тоҷикӣ гуфтаастам, ки ман пурсидам ҳамун инсона, ман Ҷамшеда. Ба забони русӣ бугӯ. Бале, шумо айгиҷо меое, и долбоёбо, ба номи Алло, шумо айгиҷо меое? Э, дар таво шумо тупое. Э, бача, ман ба забони тоҷикӣ гуфтаастам, ки ман ба Усмон робитаи прямой надоштам. Ман танҳо через Ҷамшед мебаромадам, мепурсидам ҳамун бародар ҳоли авҳолаш. Ҷамшед связь дошт ба, бигем ки, адвокаташу ба ӯ одамое, ки мерафтан, пеш меомаданд. Ман Усмона як бор ё ки ду бор дидагиам ва шаҳри ман где-то 500 километр дур зиндагӣ мекард. Меброед, туй нақл мекунем. Ман як чизеро медонам, ки ту намедонӣ. О, ман чизе медонам, ки Раҳмонов намедона. Ин гап неста. Ҳар одам фикри назараш дигар, ягон каса фикри ақидааш як нест. Агар фикри назари мардум як мешид, ҳама тарафдори Раҳмонов мешид, ягон кас муборизам намешид, гап ҳам намезад. Меброe, сара гаранг мене, мегарде: ман ина медунам, ман вая медунам. Охо, мегӯ, ки ака, ба мана ситора меёра ай осмон, медунӣ. Хош, Валӣ, салом алайкум, бифармо, бародари азиз. Валӣ нест. Хош, Валӣ нест. Лангарӣ, салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Сози, хубӣ? Ташаккур. Бар дастовардҳои ҷануби олиро бояд гӯем? Бале. Дастовардош, дастовардош хайн, ами чӣ бугум, ина дар раҳҳоро соз кард, раҳҳои байналмилалиро, не ки раҳҳоро оина. Айкиҷо, ай кадам ҳисоб рост кард, биё. Хайр, ҷое кард, накард, рост кард, гӯш кард то ахира, не ки хоинои ҳами миллат ҳамун ҳамун дуланои 70 тоннаашон қати раҳ пара як 5-10 сол пас вайрон мекунам, фаҳмидӣ? Хоино? Хоинои миллат, ҳамун дуланои вазмин вазмин, бовар кам мегзараку ба пеши хона, хона меҷунба. Оли раҳа ки дига 10 сол мебара, намебара, дига намедонам. Фурои ҳамун хоино ая, не? О, хоино, хоинои миллат, ҳамун дуланои 70, 80, 60 тонна. Хай, ки чикор кунем, бародари азиз, ин Раҳмоновай. Анамун раҳ ҳамун ҷура дастовардаш, ҳамун раҳра соз кард, ҷура қанша бизананд, не ки хоинои миллата фаҳмондан дар кор, ки ақаллан ҳамун кам бор кунанд, ки ҳамун раҳра вайрон накунанд, ақаллан бибарад 20 сол, 15-20 сол, на ин ки ҳам 5 сол бибарад, халос дигар. Тамом, бародари азиз, ташаккури зиёд. Инҷа инсонҳо зиёданд. Мехоҳам, гӯш кун мара, гӯш кун мара, бародари аҳли ислом. Ман ҳаминҷа лангарӣ наистам ку, як барномаи худада ма дар бораи ҳамин лангари лаин ма гап заги будам. Илтимос, агар ман хоҳиш кунам, ягон дархост кунам, шумо иҷро мекард бошед ё ки не? Кубиё. Ҳамун гапи мара ма и пеша ин ҳодисао шан, мисол, проблема дора дар Ютуб, ҳамаро сарсон саргардон карда. Ҳамун хоҳиш мекунам, ки ҳамун ма дар бораи ҳамин лангарӣ гап заги будам, як моҳ, тақрибан як моҳ зиёд шид. Ҳамун дар ахири барнома гап заги будам, дар ахири барномаи шумо ма гап заги будам. Ҳамуро модераторота бигӯ, ки мақсад ҳамуро отдельно як партоянд дар ҳамин Ютуб. Илтимос, сурати ҳамин лангариро не ки бизананд дар ҳам болош. Тамом. Ҳам қабул мекунӣ ҳамин дархоста? Тамом, чӣ ба не, иншолло мекунем. Халос, гап нест, саломат бошӣ. Як хоҳиш дига ҳамия, ки як барнома именно барои ҳамин лангулиро метавонӣ карда, як барнома? Чӯба не, барои ҳамаша менем. Ҳамин дархости мардум чизе боша, мо иншаалло, ки мо айбайни мардумем, барои мардумем. Мардум чизе бихоҳад, мо ҳам корро мекунем, иншаалло. Шуд, шуд, шуд. Не, гапотам запись мешавад, иншаалло. Именно як та бимон лангуриро, хеле як 5 рӯз дар Ютуб бонаш, ки 5 рӯз пас барномаи лангарӣ мешавад, фаҳмидӣ? Тамом. Паноҳ ба Худо, барори кор, зиндаву сарбаланд бошед. Худо нигаҳбонат. Хош, Усмон, куҷо шиди, Усмон? Хош, Усмон бародар, бифармо. Бозам салом алейкум. Ман ҳами намедонам, ин бачакои кенҷакиҳои Раҳмонов ата якҷо ба қабл мекунӣ, бовар кун, медуроянд, туи очишона нақл мекунам, условия мемонам, провокаторо. Бародаро, ақлтона, кортон дар сарто бимонем, ки ҳар кадомот ку мебуроен, иҷа гап мезанем ку, ба ин гаптон рӯзеш меяд ку, ҷавоб мегӯен. Фаҳмидеси? Иҷа чӣ хеле ки ту провокатор мебуроӣ ку, хеле хита 78 ним том метӣ ку. Ма автобиография гуфтаам, гапҳо, история болезни та медонам. Барои ҳамун набуроен иҷа, хитона кино накунем, кунтона ҳар тараф то натену ишаву уша язна гуфта нагӯен, нагарден, ки корто бучава гуфта. Барои ҳамун будрои мантиқӣ, мантиқӣ гап занен, иҷа провокатсия накунем ба мардаки хуба. Фаҳмидесен? Мирғо бирену қакук билад гаренен, гап занен ку, Раҳмонов ҳақтона талаб кунен. Ин мардак на язнатона ягон чӣ мебуроен, иҷа мазгира вайрон мекунен. Шумо ҳуш доред? Бародари азиз, ташаккури зиёд. Инҷа Абдухалили бародари азизам, камерата мекушӣ ё ки ҳамин мехоҳӣ, ки ба чеҳра суҳбат кунӣ? Хош, ташаккур. Боқӣ дар паноҳи Худо бошӣ. Худо нигаҳбонат, бародар Усмон. Ҳамиҷа як бародар Маҳмуд, бовар ки, ай вақти хеле ашид ҳамиҷа. Маҳмуд, бифармо, салому алайкум. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи баракоту, бародари азиз. Ва алайкум ассалом. Дар бораи имрӯза мавзӯъ гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамун пешравиҳои Раҳмонов чӣ хел ки мегӯянд, кашину рост гап зан, правильно бошад, будаги гуфтан да. Барои чӣ ки мо Раҳмонова ҳамун рӯзи аввале ки соҳиби давлат шуд, овардан мондан як намуд лӯхта, ҳамун бот мешиносем да, ай пештар намешинохтем ки буданша. Якум дастовардаш ҳамин, ки аз номи мардум бо мулоқот бо оппозитсия сулҳ баст, сулҳи дурӯғ. Баъд бо як азобу шиканҷа, бо як вай 25% ҳукумата супорид. Ин дастовардаш аст, барои чӣ ки ҳамун вақт як 70 фоизи халқ фикр мекунанд, ки ана сулҳ шуд, дига ҷанг намешавад, бо мардум гашта ба зиндагии осоишта мебиёянд, бо заводҳо, фабрикаҳо, мактабҳо бо роҳи худ кор мекунанд. Лекин ин боз байни ҳамин ба як дига дастовардаш ҳамин, ки Он шахсиятҳое ки кӣ будани Раҳмоновро медонистанд, чӣ хел овардани ба мансаб овардани Раҳмоновро медонистанд, як ба як чинд, гулчин кард, несту нобуд кард, кия ҳукми абад дод, кия кушт. Ана дар бараш будагӣ сиёсатмандоя оҳиста оҳиста ай пешаш дур кард, то ки худаш тоқа монад. Вақте ки фарзандош ки калон шуд, ӯ як додари тракторчӣ дошт. Халқ бовар мекард, ки ин як тракторчӣ дораду як кӯҳистони асту дигар ку ленинободиҳо 70 сол хӯрдан гаштан, ин як бечора якун наход мардума фиреб диҳад, мардуми бечораам соҳиби ном мешавад, ки ин бо фиреб дод. Инам дастоварда талант дар кор, ки мардума фиреб кунию найранг кунию, як каса бӯҳтон кунию, як каса дурӯғ гӯю, як каса туҳмат кунию, соҳиби ҳукумат шавӣ да, соҳиби давлат шавӣ. Ин як таланти бузург дорад Раҳмон. Баъд боз чӣ гуфтаниям, агар ҳама шоҳид аст, дастоварди Раҳмонов дар ҷаласааш мегӯяд, ҳамун дуздои гирду атрофаш мегӯяд, ки 15 сол пеш суратотонро бинед, хонатонро ёд кунед, шумо дар кадом ҳолат зиндагонӣ мекардем, акун шумо чӣ шудем? Фаҳмидед? Ҳамунҷо агар як 4000 нафар дузд бошад, ҳама дузд хурсанд мешавад, ки ана дузди калон мо иҷозат додааст, мо медуздиму мехӯрем, халқи бечора мекунем. Пас аз он чӣ шуд? Он тоҷирон, он сиёсиҳои зиёиёне ки ҳақгӯ буданд, аз байн бурд. Кия боз маҳкам кард, кия кушид, кия дарбадар кард, ки тонист гирехт рафт. Пас аз он мардуме ки мутахассиси хуб буданд, аз Тоҷикистон баромада рафтанд ва номусашон иҷозат надод, ки бо ин галов як гурӯҳи авбош, як гурӯҳи ноӯҳдабарор, ки сараш ба вазир мондагианд, кор кунанд. То ҳозира ягон вазир, ягон вазири вазорат ҳаққи ҳуқуқи як вазората пеш бурдан надорад. Бо иҷозати ҳамин Раҳмонов иҷозат ки шуд, баъд як вазорат ягон мактуб мекунад, ягон кор мебинад, чи вазорати хориҷааш бошад, чи вазорати саноаташ бошад, чи дигар вазоратҳои вазнину дига дига. Боз яке дига. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Ҳамин тиҷорати тамоми Тоҷикистонро монополия карданд. Бояд дига ҳозир ман гапам тамом мекунам, ба як дига хоҳиш дорам, ҳамин ки тамом. Бовар кун, ҳамин роҳҳое ки сохтанд, ина Хитой барои молу мулки коли арзонаша барои Тоҷикистон биёраду аз Тоҷикистон ашёи хома барад. Барои ҳамин роҳ сохтанд. Акун Алмаз, як хоҳиш дорам, бародар. Оянда дар баромадад як савол. Ман ин саволимо худам метиҳам. 28 декабр Раҳмонов бояд дар назди вай баромад кунад. Ҳамин хел аст, отчёт доданаш дар кор. Мо ҳамин миллат бояд ҳар кас саволи худа дошта бошем, ки барои ҳамун калағаф тем, ки то гӯшаша расад. Саволи ман чунин, ҳамин савол ҳозир ҳамин дар барномаат баромад. Вақте ки ман 8000 сомонӣ аксияи Роғуна харидам, лекин свет надорам, модоме ки Тоҷикистон ба Афғонистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон барқа мефурӯшад, фоидаи аксияи ман куҷо шуд? Бигзор Раҳмонов барои ҳамин савол барои ман ҷавоб диҳад. Дигар паноҳ ба Худо, бародари азиз, саломат бошед. Ташаккур, бародари азиз. Мо иншалло ки мебинем. Оли ман ростиш дар ватсап ҷавоб дода наметавонам. Вақти шумо занг мезанед, бародарои азиз, дар стрим метавонед ки биёед суҳбат кунем. Хош, иҷа бародари азиз, дидам ману видеотра. Пешво ба пеш, пешво ба пеш. Пешво ба пеш. Бифармо. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Истеъфо Раҳмонов. Истеъфо Раҳмонов золим. Бо ма пешво ба пеш нависид, хурсанд шудем, ки як чоплус омада. Бовар кун, нав касб кардем, мегӯем каме суҳбат кунем. Мутаассифона, ҳамин мардум бумоне, ҳамун лайкотуна, ҳамун поделить. Ҳамун Имомалӣ, Имомалӣ золима ки тарафдорӣ мекунад ҳамин Тоҷикистон ба? Кане, ҳама киса гӯем: истеъфо Раҳмонов! Давай! Мо ба инҷа панҷ-шаш нафар истеъфо Раҳмонов дар Россия мо, акайҷон. Тамом, Худо нигаҳбон ту боша. Майли, давай. Худо нигаҳбон. Хош, ёбри Эмомалӣ, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Чӣ мегӣ, бародар? Маем ёбри Эмомалӣ. Бифармо. Салому алайкум, бародар. Аз бои хуби, тинҷӣ? Ташаккур. Ҳамин дар бораи дастоварҳои ҳамин паданалати беимон гап зестем. И ягон дастовар надораю. Дастовараш ҳамун ду се чор қанчиқи духтаршай, ду бачаи педикшай. Дастоварҳош ҳамоай. Дигар чӣ дастовар дора? Ин барои тоҷико чӣ кор кардагиай? Барои тоҷикистониё чӣ кор карда? Ягон чӣ накардагиай. Як оқипадари бепадари бесаводи, як долбоёб, ваки ура ки надонам. Ӯ як чортай гуфти, ама Аюб мега ку, э чорт мега ку, чорт ҳама Аюб қатъи ҳаму кия, Эмомалия. Чорто дар як ҷо шитиян беэмону. Бародар, ба номи Парвардигор, ҳамин конкретный гап мезанам, мебурам, мерам. Садқачатона ғам набошад. Ба номи Аллоҳ, 70% халқи тоҷик ҳамаш бедора. Ман як бисёр нашида омадам. Дар таксиам гап мезанам, дар мошиншам гап мезанам, дар самолётшам, дар бозоршам. Ин ҳамин бозор дуромадам, бозоре ки ҳамин парфюмерия мефурӯшанд, ҳамин магазин, ҳамхе магазин будурам, дар даруни магазин сурати Эмомалӣ задагӣ будайда. Як бача қатъи як духтар магазинчӣ будай. Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ, астағфируллоҳ бугум. Ба ҳамун духтара гуфт: «Чо када якай астағфируллоҳ мегӯй?» Ман гуфтам: «Иш сурати шайтона шумо дар иҷа мондаен». Мега ки итари нагӯ, итари нагӯ. Ман гуфтам: «Чи, авлода аҷдодта бугум?» «Не, мега, моро маҷбур кардагиян ки атаи суратоша бизан». Бовар мекунӣ, агар дар куни Раҳмонов чиликам бизане ку, ҳеҷ ка пиштиша намегирад. Баъд дар бораи амниятиёш гап занам. Бовар мекунӣ, як амниятиай қатиш гап занам, мега ки дар мо ҳамин хелае ки ҳамин хел тарбиямон додестае ки бояд мо Худода бовар накунем. Мега: «Алҳамдулилло бугӯ», мегумша. Мега ки не, дурӯға, итари намеган. Мега и ҳама гапҳо дурӯға. Чиза ки ҳамин Эмомали худаш пайрави даҷолайда, бачаҳои даҷоланд. Садқачатон ғам набоша, коротонда омад. Ӯ карат биромадем, як шеър гуфтума, шеърома гӯш накардан. Охи бо як шеър гуфтам, там гӯш намекунӣ, мекушӣ шеърома. Дар бораи Эмомалӣ шеърҳои хулиганӣ дорум да як қиёмат. Бародари азиз, ҳамун шеърҳои хеле ҳақорат қатъӣ набошанд. Хоҳиш мекунем, ки ҳарчи ҳар барнома ба худаш бигем вай. Бале, ака, бовар бикун, айбекориро ҳама шеъром ҳақорат қатъия дар бораи Эмомалӣ аю. Якура дар ватан мегӯм, дар микрофон. Рақамҳои Худо бошед. Мехунӣ, бародари азиз, сози илтимос, дар барнома. Фаҳмидам, фаҳмидам. Ман, бародар, як вақт инспектори вилояти Хатлон шида кор мекардам дар горсовет шаҳрӣ. Конкретный гап занам, узбекое ку 18 дирами аймо свет мехаранд, 14 дирами халқишта метавад. Бовар мекунӣ ҳамин гапамда? Бале. Проверка кунӣ, на бибин, 18 дирами аймо мехаранд, 14 дирами халқишта метаванд. Свет аймо до 30 дирам метаванд. Чидаки халқи мо ку бениҳоят хиша пас задеста. Ҳамин мурдак 100 кас мембра, е 5000 мембра. Зато мондагӣ бала чақав зиндагӣ карда мерава мондагӣ. Валлоҳи қасам, мемурдем, мо мемурдем ҳамон вақто. Иншоалло, мо коре мекунем, ки хуни як инсон нареза. Мо иншаалло Раҳмонова ҳамон ба мисли шӯра ҳам дарнаш иншаалло мехӯремаш. Ҳичи ғамша нахӯред. Дар Иншаалло паноҳи шумо Худо бошен. дар барномаҳо Эмомалӣ Раҳмон дар фаъол падари бошед. наълат Барои гуру дастгирӣ дар бигира. Дастгирии шумо пешравии мо ай. Барои Братан, чанд ай шуморо дастгирӣ карде, мо иншаалло коре мекунем, ки Раҳмонова ба мисли шӯра мехӯрем, охи чапаш мекунем. Медонед Ай ки бовар кун, рай Қурған мери ку, дар байрақҳо, дар ҳамун оҳано сурати Эмомалӣ задагиай. Иншаалло, вақт чӣ мешавад, ки Эмомалиро кунша дар ҳамун оҳан зада, дар ҳамунҷа чиқтиш мемонем. Дар паноҳи Худо бошем. Худо нигаҳбонат. Салому алейкум. Мамука. О, салому алейкум. Валикум ассалам, брат. Вот снова с вами на связи. Я вышел, потому что там. У нас сегодня мы по поводу достижений Рахмонова за 30 лет, он что сделал для своего народа в нашем передаче сегодня. У людей мнений спрашивают, что он сделал для своего народа, какие достижения у него за 32 года. У него достижения, короче, кое-какие есть, только для своей семьи. Он все, этот жизнь, который вот то, что он руководил, все для семьи сделал. Для народа ничего, потому что я каждый день вот с таджиками общаюсь, они у меня, короче, работают, ну, не у меня, короче, у моего директора, вот, как у них судьба, короче, вот. Я еще хотел сказать, короче, вот это, который выступает один, Чоплус тоже, это, как его, Аюб, что ли, вот. Да. Я это, все передачи смотрю, короче, в вашем доме тоже был, да, вот этот, короче, вас, как бы это сказал, сегодня вот случайно по интернету зашел тоже, короче, там против этого Хусена Шурова. Я ему писал, я говорю, давай, говорю, как тебе в этот зайти, в программу. Я просто хотел ему пару вопросов задавать. Вы знаете что, Абдухалил, я вас не буду сейчас пока, я буду до конца передачи у вас на этот, короче, при программе. Если там какой-нибудь Чоплус, просто который этот Рахмона защищает, вот тогда соедините. И у меня еще один просьба. Вот когда Джамшед выступает, короче, он мне как человек, короче, он, мне кажется, он в России. Я этот, Мухаммад Ихболу, я писал, короче, сейчас не до WhatsApp, потому что, вы знаете, если что, мне или с ним, или этот, с Чоплусом соедините. Ну, я вам желаю от всего души победу. Давайте, жду вас. Благодарю, что приходите к нам и говорите Вам свое мнение. Муафакият по-таджикски. Давайте. Давайте. Хош. Биё ку. Салом алейкум. Тра интернетат сустай. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Бифармоед, номат киногӣ навистагия ку. Абдухалил, сози, брат, саломат, сӯзе. Ташаккур, ман ҳамин номаро хонда наметавонам, ба худо. Ҳай, чӣ бинависем охи, бародар? Раҳмонов одами зур бинависем, нанависем мегӯям, ё ки дигар чиз бинависем, иша бинависем. Хай, хулас, ман ҳамин мавзӯъта мегӯм, ай мавзӯъ берун намешем. Дастовардҳои Раҳмонов хеле зиёдай, ӯро ҳисоб кардан дар умрат Тамом. Умрат намерасад ҳисоб кардан ҳамаша. Ҳамин ҳисоб як дуташа мегӯм. Хоб, якумаш ҳамие, ки мо ова то 2025 об чӣ нависаги, оби тоза. Не, лекин дастовард нестай и хеле, мегӯянд ку пешакӣ, чӣ мегӯянд, ҳозир ман путать кардистам, чӯта сарам гаранг шидисе. Ҳамун оба ака пешниҳод кардагае, ки оби тоза мешавад, лекин ягон хел оби тоза нест. Дар яхе минтақаҳо вообще об нест. Бечораҳо ҳамин ки кадом ҷо мераванд, ҳами баклажкаву чизо қатӣ, об қатӣ зиндагишонро пеш бурдестанд. Ҳамун дуюм дастовард мегӯм, дуюм дастовардаш ҳамин Россия омад, як медала гирифт. Ӯ барои худаш як дастовард да, ки бигӯем, ки хизматҳои Путина кардак, ҳамаи мусулмононро ғорат кард, ҳами бигӯем, ки зидди ислом омад. Ҳами барои ҳамин Путин вайда як медали тилло дода, ки қандта биза бо ҳами мақсад қили мо мешавад то охири умр, короче. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Фикра назарҳои мехоҳам бигирам. Бовар ки студио ҳамихе қариб бикафа. Ту хеле маргат мелесай, бародар. Киҷо? Ҳами чизи ту, ба фикрам, экран ё ки айма маргат кардиста? Не, айхтай мо туғрия, ба фикрам. Тамом, Абдухалил, чиртак пиртакҳоро аҳамият надиҳ. Дидем, чӯта асабӣ бад шиди, худта гум кардӣ. Алло нигаҳбон. Не, савол метиҳад, савол наместа, ки ҷавоб бигира. Бодам ина гап медроя. Ман қатъи набудам, танҳо чун ҳам Ҷамшед, ман ҳам гапҳоро мепурсидим, ки ҳамон одам чӣ хеле. Яде кас пурсид, ман ҷавоб додам, ки иншааллоҳ, ки хубай, рӯз 12-ам сари сучай меброя, ки не, пешакӣ роиш кардиян. Баъд дига аки ман гапҳо намехоҳам дар иҷа бугӯм, ба ҳамин хотир. Ту должен нести, бародар, бугӯй. Ҳамо як одам биромад, як чӣ гуфта, не ки ӯ ҳақиқата гуфт, худат соз нафаҳмидӣ, аз сабабе ки сарат вайрон шид. Гуфт, ки чизеро ки намедонӣ худат, шахсан худат, ҳамун чиза мисол нагӯӣ хубай, гуфта. И гап, и гапшда ман мисол заем, барое ки ҷон дора и гап, бародар. Мисол, ту через Ҷамшед, через иш уш фаҳмидагӣ, лекин худат маълумоти пурра шахсан надорӣ да. Ҳамина гуфтанӣ. Ӯ дига вайрон шидӣ, дига гӯшам накардӣ. Хайрат, ки бировардӣ, медуромадам. Ҳамин ҳақораташ фақат хиёл мекунад, ки ӯ метавонад. Ҳамин одами мусалмон аслан бояд вообще ҳақорат накунад. Бале, не. Аллоҳ нигаҳбон боша, Абдухалил, эҳтиёт. Хош, хош, Игор, салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бобои Аллоҳ, тинҷи, хуби, саломатӣ хубо, умедворем. Ташаккур. Бачаи мардум нумошро ихе нумои киногӣ мондааст. Игор, нахо Абдуллоҳ нум набоша, намедунам, Абдурозиқ нум куне, бача, намедунам, Аҳмад нум куне, нахо Игор нум куне. Хай, биё, бифармо, мерем. Бобош, вай муҳим нест ном. Мавзӯъ чӣ буд? Дастовардҳои Раҳмонов дар 32 сол барои миллат. Дастовардҳои Пешвои Аъзам. Бале. Оха, ҳами чӣ дастовард дорад, ҳами хутубге? Хай, бигӯ ҳам дастовардоша. Ягон чӣ надора, ягон дастовард надора. Бародар Игор рафт. Дс, бифармо. Хош, нест, биё. Хай, шумо гап намезанед. Хош, мерем. Ҷавоб ба Чоплус. Салому алейкум. Хош. Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Алейкум ассалом. Бародар, хубӣ, созӣ, саломатиё хубай, корборд хубай? Алҳамдулиллоҳ. Умедворам, ки иншааллоҳ ҳамагӣ хубу сари ҳол бошӣ. Ман инҷа, бародари азиз, ҳаму як нафар даромад, хеле ҳаму дастовардҳои ҷанобаш гуфт, баъзе чизоро гуфт, ки бовар ки инсон вақте ки мешунава, яъне ғазабшам мекунад. Воқеан ҳам касое ки айтара аз Раҳмонов мехоҳанд дифоъ кунанд. Ҳамуно ҳам худшуна наме, ҳамуно худшун воқеан ҳам намедунанд, ки Раҳмонов дастовард дорад. Бале, Раҳмонов дастовард дорад. Як одам дар як ҷо 30 сол кор кард, ӯ бедастовард намешавад, ӯ канда нест. Ӯ як дастовард дорад, ё мусбат дорад, ё манфӣ. Дастовард, масалан, як аз як тарафаш дорад, яке аз дастовардҳои бисёр. Як дақиқа, ҳамун инсона ман ҳамин студия дай биёрмаш, ҳамин бо чихелай ду одами калон. Боша, ман фикромам гуфтан мегирам, беирам дастовард метунам як чизоиша ман бугум, ки чӣ ҷавоб бугум ман ина. Худ бародар, гӯш кун, як дастовардша инамиҷа ман қайд мекунам. Дар 32 сол дастоварди бисёр муҳим, ки ҳеҷ нафаре аз раҳбарои дунё шояд то ин рӯза ин дастоварда надоштанд, ҷаноби Эмомалӣ доранд. Масалан, қайчичаи сеҳрнок. Ҳеҷ дар ҳеҷ ҷо, масалан, саҳме надоре, ҳамун қайчичаи сеҳрноки ту лента бирай, ин дастовард мегӯянд. Дуюм дастовардаш ине, ки ин мардак бисёр одами нодон нест. Ин агар шумо фикр кунед, гов тари наге, ин одам одами донои мефаҳмидагия. Яке ай дастовардҳои дуюмаш, ин одам дига қатъи майдабоз, одами майдабоз нест. Ин як тоҷире ҳастае, ки ҳама чиза як лухт мефурӯшад. Чува барқа битя ба тоҷик, баъд ура контролёр ҷамъ куна, ай қафои ӯ даводав кунӣ, ура сомонира, пули сомонӣ биспоран, бо ура дар банкҳои Тоҷикистон биспоран, ин пула чӣ зарурат дора ба оғои Раҳмонова, дар сурате ки метуни як лухт ба Узбекистону ба Афғонистон бифурӯшаш ба камтарин масраф, унам чӣ сомонӣ не, оно ҳам дар счётҳои худаш, на дар банкҳои дохилӣ, дар банкҳои хориҷӣ чӣ бигзаронанд? Доллар. Оё аида дастовард ба як одама каме? Хеле дастоварда, ин дастовардош зиёдай. Баъд як дастовардеш, ки аҷибу ғариба, вақте солҳои аввале ки ҳамин мардак сари қудрат омад, як анекдот дар Тоҷикистон бисёр маъруф буд. Мегуфтанд, ки вақте ки Эмомалӣ Раҳмонов президент мешавад, модараш аз Эмомалӣ Раҳмонов хоҳиш мекунад, ки бачам, ака, президент шидӣ, ҳами Данғарара ранги Душанбе кӯ. Гуфтааст: оча, ман наметунам Данғарара ранги Душанбе карда, вале ки Душанбера Данғара метонам карда. Боз ям муваффақияташ ин дастовардаш, воқеанам имрӯз Душанбе Данғара ҳай. Оё ғайри Данғара чизи дигара касе мебина, медуна? Бале. Боз агар дастовардҳои дигаршам бигем, нигоҳ кун, дар тӯли 30 соле ки ин мардак раиси ҷумҳур буд, ман фақат агар бовар кунӣ, иёра ман агар то ахира бугум, шояд се барномаи худат камӣ кунад, вале фақат ҳудуд Душанбе ва ҳудуди шаҳри Душанберо мегӯем, ки то омадани оғои Раҳмонов ба сари қудрат 300 000 ҷои корӣ дар Душанбе ва атрофи Душанбе ҷои корӣ буд. 300 000 ҷои корӣ худи шаҳри Душанбе ва атрофи шаҳри Душанбе, 300 000 ҷои корӣ. Имрӯз кӣ метавонад бигӯяд, ки 10 000 ҳамун 300 000 мондааст? Шояд намонда бошад. Инам як дастоварди аз дастовардҳояш ҳастае, ки ба зарари моҳай, ба зарари худаш. Ва як чизе, ки инаи мардаке, ки тарафдорӣ, ин чоплусе, ки тарафдорӣ аз ҷаноби Раҳмонов кард, гуфт, ки корхонаҳо то соли 2000-ума кор мекарданд, ба хотири ӯ ки ино чӣ доштанд? Захира доштанд. Ҳамин ҷа гап назада шудааст. Бале, гап задед. Ҳамин оғои ки оғои Алмаз, ҳамин захира, ҳамин текстили бофандагии шаҳри Душанбе, барои ира чӣ захира зарурае, ки мо ай хориҷа оё пахта мехаридем, ки текстиле, ки се бас се смена кор мекард, ҳудуди 10 000 одам қариб кор мекард, бо аксараш киё буданд? Занҳо кор мекарданд, чун корҳои сабуктар буд. Дар замони Шӯравӣ аслан ин корҳо корҳое буданд, ки занҳо кор мекарданд. Алло, акаҷон, ҳамин саволи шумо да ман ҷавоб диҳам. Боша, боша, хеле хуб. Гӯш кунед, акаҷон, дар замони Шӯравӣ мегӯяд шумо, замони Шӯравӣ ба колхоз буд, совхоз буд. Ҳамин фикри ман розӣ ҳастед шумо? Бале, бале, ҳоли ман колхоз, совхоз намиём. Бале, акаҷон, баъде ки колхоз, худатон агар ки ҳамн даври Союза бошед, колхоз ин мешавад коллективный хозяйство ба забони русиш, совхозаш советское хозяйство, ҳамин хел. Бале, ҳамун ана коллективный хозяйство уже пош хӯрд баъди Союз, баъди СССР пош хӯрд дига. Вай арендатора, вай завод ба хоҳ ҳамун замина аренда мегирад, хоҷагӣ ана вай кардак, хоҷагӣ чӣ мегӯянд, хай, иҷора шудми ё ки мана як умра гирифтми, чизе гирифт, вай хоҳа пахта кор мекуна. Шумо мана чоплус мегӯ, ака, шумо мана дуруст фаҳме, мана дуруст фаҳме, акаҷон, мана дуруст. Не, чоплус не, биё. Фақат пешравиёша бугу, тамом, ай мавзӯ берун нара, тағо. Ман ай мавзӯ берун нарафтем. Вай, бале, бале, акаҷон, гӯш кунед. Вай замина хоҳа пахта мекора, хоҳа макка мекора, хоҳа помидор мехоҳа, хоҳа ваяш чизе хоҳа. Ин уже да ҳама ҷо ҳамин, ака, акаҷон. Бале, бале. Бале. Ҳаминҷа бес, як лаҳза бес, як савол метиҳем ҳамин бародаре ки ҳозир биромад. Ҳаминҷа масъалаи ҳамун совхозу колхозҳоро аввалш ки оли дар масъалаи ки хароб кард. Як системаро вақте бояд хароб кунӣ, бояд ҷойгузини дуруст дошта бошӣ. Ҳамин заминҳо имрӯз, гӯш ку, бародар, ҳамин заминҳо имрӯз, заминҳое ки ҳамун колхозу совхозҳое ки хароб карданд, заминҳои пахта, чӣ водии Ҳисор бошад, чӣ водии масалан собиқ Қурғантепа бошад ё Кӯлоб, ҳамин заминҳо дар дасти киянд? Не ки ҳамчун як агар мусалмон бошӣ, ба Худо эмон дошта бошӣ, ҷавоб тӣ, заминҳо дар дасти киянд? Иншолло, амо имон дорам, акаҷон, Худо ба шукр, алҳамдулиллоҳ, мусулмонам. Акаҷон, ман ягон ҷои ваяша намедонам. Ман водии Ҳисор мешавам, ман ноҳияи Ҳисор мешавам. Шахсан ман дар замин кор карданӣ нестам. Меҳнати замина ман чӣ фаҳмонам, чӣ хел фаҳмонам дар шумо? Ман ноҳияи Ҳисор. Офарин, ба ин савол ҷавоб надорум, бугӯ, дига набар. Ман ҷавоб дорам, манам ҷавобам ҳамин: шахсан меҳнаташ пурзаҳматай, ман нағзаш тиҷорат вай мешавам. Охи, ман гуфта истодам ки замин, ҳамин заминҳо дар ихтиёри кӣ ҳастанд? Киҳо заминҳоро айхид карданд? Ҳозиам замини мо ҳамин мо ана дар вақташ, агар шумо ки ҳамин вай бошед, нағз медонед, ана колхози 22-юми партсъезд буд. Баъд баъди ана пошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ хоҷагии истеҳсолӣ ба номи Латиф Муродов шуд, ба номи Латиф Муродов шуд. Ҳар кас ба мана аренда медод, 80 сотих, 20 сотих. Касе барои ғӯзапоя замин мегирифт, касе барои мисол ваяш замин мегирифт, касе барои пиёз кориданаш. Ман ба ҳамин маъқул нест, меҳнаташ зиёд, ман маъқул нест. Ман тиҷорат ба маъқул шудам, кордор шудам. Ман дигар ман, гӯш кунед, бародар, ман дигар ноҳияҳо ба вай дода наметавонам, кафолат дода наметавонам, чӣ ҳол доранд, чӣ вай доранд. Мумкин ки вай ноҳияҳо ҳамун чӣ хел фаҳмонам дар шумо, асоси ҳамун халқ ҳамун ҳамин буд. Ман ино ба вай надорам, ман ба ягон вай надорам. Бародари азиз, бародари азиз, вақте маълумот надоред шумо дар замони Шӯравӣ, дар замони Шӯравӣ, маълумоти замони Шӯравиро ман қиёсат мекунам, фақат як вилояти собиқ Қурғантепа 500 000 тонн пахта ҷамъоварӣ мекард, 500 000 тонн пахта, ва 80-90 фисади водии Вахш ё ҳамун Қурғантепаи собиқа мардумони аз водии Рашт, аз Тоҷикободу Ғарму Нурободу то саргаҳи Вахиё омаданд, дар инҷа, дар ҳамин сарзамини сӯхтагӣ ҳамун туғайзорҳоро замин сохтанд. Дар замони Шӯравӣ иро муҳоҷир карданд, омаданд. Ин мардуме буданд, ки саҳм доштанд дар сохтани заминҳои коран, саҳм гирифтанд. Имрӯз шумо панҷ нафар аз ҳамун мардуми бумие, ки дар ин сарзамин саҳм доштанд, бо хуни ҷигар дусе наслшон, як нафари ҳаминҳо сармоя замин дорад дар ихтиёраш? Як нафар пайдо ку, бигӯ, панҷ нафар пайдо ку. Аз як ҳудуди, мумкин ҳудуди 1 миллион, шояд зиёдтар бошанд. Заминҳо дар дасти киям, бародари азиз? Пахтаро ҳукумат мегӯяд, ки як маҳсулоти стратегия. Вақти маҳсулоти стратегӣ шахсӣ намешавад, ки масалан фалон бой, масалан заминдор дорад, ҳаққи надорад ӯ пахтара биёра, риштаву пахта чӣ куна, матоъ куна. Ман ин фикри шумо ба рӯзӣ вақташ ба мисол ана пахтае мегуфтанд, ана тиллои сафед. Хусусан шахсан худи ман аз синфи ҳаштумим то вай ма дар колхоз кор мекардам, вақте ки замони шӯравӣ буд. Ана меҳнат мекардем, кор мекардем, вай набуд. Ягон ҷои вай, барои ки асоси даромади мо аз замин буд ҳамон вақто. Ҳамин рӯзам Тоҷикистон ба ғарзи ҳамун замин дигар ҳеҷ маҳсулоти содиротӣ надорад, фақат барқ содирот мекунад. Барқ ҳам ба хотири ин содирот мекунад, бародари азиз, ки дар миллати худаш агар гуфтам фурӯхшам, аз миллат пул ҷамъ кардан қинай. Вақте миллата худат пул наметӣ, ту дар сари ҳукумат шиштаи, медонӣ ки миллатам ҳам пул наметиҳам, маош надора, баъд масалан нафақаи хуб надора, фарзандаш кӯмакпуливу дигаву дигара намегира, пул надоранд. Барқа ба ин мардуми бепул ки худаш кардааст наметиҳад, ба Афғонистону Ӯзбекистону ино фурӯхтан барои ино қулай, чунки ино як рубильник мезанӣ, чӣ қадар ки фурӯхтӣ, фақат унам боз пул ба банкҳои Тоҷикистоне, дар счётҳои офшорӣ дар хориҷ мегзарад. Ҳамин хел аст ё не, ё ишам инкор мекунӣ? Акаҷон, чизе ки намедонам, дурӯғ намегӯм. Агар надонӣ, бародари азиз, боз мегӯм. Бародари азиз, як дақиқа. Аку шумо гуфте, ман гӯш вай кунам. Аку шумо гуфте, ман гӯш кардам, ман гӯям, шумо гӯш кунед. Биёша, биё. Майла. Анаку Алмазҷон бародар, дидӣ ки асоси истеҳсоли мо пахта будай. Ту ана бародар, ман туя ягон гар вай карданӣ нестам. Ту ваъдаи арасоти метиҳӣ, аввалаш иншааллоҳ гуфтан дар кор ё худо хоҳад. Мегӯ ки ман мана 500 рубл метиҳем. Мана дидӣ, бародарҷон, мо ягон истеҳсолот надорем беғарзи пахта. Ман меом, як корхона месозам, ки мардум кор бикунанд. Рабочий сила дар Тоҷикистон арзон аст, э бародари азиз. Бародари азиз, Алма. Бародари ҷон. Бародари азиз, нигаҳ кида, Раҳмонов барои чӣ дар 32 сол як завод дар Тоҷикистон соз накард, ки 10 000 тоҷик кор бикунад? Сабаб дар чӣ буд? Пул надоште. Дар ҳамин пули 92 миллионе ки ӯ самолёт харид, мешид ки як заводе соз мекард, ки 10 000 тоҷик, бигем ки ду смена кор мекард. Охи ин ба даҳан осон, бародарҷон. Чун Раҳмон самолёт мехара, э бародари азиз, нахара самолёт, ҷои кор бояд таъсис бития. Самолёт чӣ кор мекуна? Давлате ки қашоқай, дар ҳама ҷо мерава, гиря мена, ки мо қашоқем, мо шароит надорем, не ки пада самолёт шахсӣ мегардад. Мана ҳамин акам ҳози ба забони худашон гуфтам, ки мана водии Хурғонтепа чандсад 500 000 тонн. 500 000 тонн. Ҳози барои чӣ, мисол, бародарон, ҳамин мана хайку ман гуфтодам, ки ман ҳамина ман наметонистам, ман вай накардам. Хай, то соли, мисол, гуфтам, ман ягон ҷои ваяш нест. Ман гуфтам, ки синфи ҳашт, нӯҳ, 10 мехондам, пахта мечиндам, пахта мебуровардам, чобуқ мекардам, вай мекардам, барои ки ҳамун вай буд. Барои ана барои чӣ, мисол, ҳози ҳамун корро намекунем? Охи барои чӣ кор намекунем? Фақат завод талаб мекунем, ки вақте ки заводе ки ҳамун ашёи хомош хом надорем, бародари ҷон. Ашёи хоми мо, мисол, ку пахта, ашёи хоми мо ангур. Ангур ҳоле ҳам ҳамун ангур ё себ ё мана вай ҳамун ангурам ҳози мо бисёр воҳимаи бад мекунем, ки мо ангур мана 20 000 тонн мефурӯшем як сол ба ана вай мекунем, ки ҳоло ки намедонем, ки Ӯзбекистон миллион тонн мефурӯшад, ина мо намедонем. Ту мегӯӣ, Алмазҷон бародар, 500 кило як сол ба тилло мебурора, Тоҷикистон истеҳсол мекунад, бисту чанд вай дора. Ҳоло намедонем, ки Ӯзбекистон 5 тонн тилло истеҳсол мекунад. Ӯзбекистон газ дора, нефт дора, автомат Калашников мебурора, танк мебурора, мошин мебурора. Наметонем ҳамин чизоро карда. Сабаб дар чия, ки мо мар бача Авитсина тоҷик буд, не? Абу Али ибни тоҷик буд. Авицена тоҷик буд, Алмазҷон, Авицена тоҷик буд. Сомонӣ тоҷик буд, бале, бале. Бародар. Алмазҷон, як дақиқа, Алмазҷон. Мо ҳамин олимҳо доштем. Имрӯз барои чӣ мо наметонем, барои чӣ мо наметонем як корхона бисозем, як намедонам, як каса ҷалб бикунем? Барои чӣ наметонем? Ман таърихи Раҳмонов омадам, дар Тоҷикистон фақат ҳофиз дидам, шоир дидам. Бале, ман Тамом, дига ягон чиз нест. Шуд, ман саволи туя нақш шудам. Ҳамин давлати Сомониён ба хоинии кӣ пош хӯрд? Ту ҳамина медонӣ? Ки хоинӣ? Ба хоинӣ ки? Ки хоинӣ кард? Биё, ба хоинӣ ки? Ман намедонам. Ман мехоҳам, шумо калонсоле, ман набудам учен. Биё, бифармо. Не, вай даври коммунист не, вай 1100 сол пеш, бародари ҷон, 1100, ҳазору чанд. Ба хоинӣ кӣ пош хӯрд давлати? Ман намедонам. Ту медонӣ, ту калонсоле ку, биё бугӯ, медонӣ, биё. Ин калонсолӣ надора, ин 1100 сол пешай, ин таърихай, бародари ҷон. Ман нахондам ҳамун таъриха. Биё, ту бугӯ, мина ман намедонамш. Биё ку, ки хиёнат кард 100 сол пеш? 100 сол пеш не, 1100 сол, ҳазору саду чанд сол пеш. Ҳазору саду чанд сол пеш ки хиёнат кард? Биё. Алмаз, мо аз дигар сомонӣ фоидамон надора. Ӯ ки хиёнат кард, ӯ чӣ шид? Биёе, имрӯз дарди худмона даво кунем, не мардум, не. Иҷа як чиза, Алмаз, биё дигар. Ол гӯш кун, иё барномаро мехоҳанд, ки вақт дигар тараф бикашанд, бародари азиз. Мана иҷозат метӣ гап занам, аку? Бале, бале, бифарм. Бародари азиз, худат нигоҳ куда, вақте ки мегӯӣ, ки ман агар сари қудрат биём, 500 сум метам, тамоми ҳамин мардум инами чиза зери шубҳа мебаранд. Трак 500 сум ай куҷо метӣ, бародар? Ман ба инами мардум чанд ҳазорози дорӣ, гӯш мекунӣ? Таи 1600 нафар. 1600 оли баъд бинанда дорам. Ман итминон метиҳем, ки агар ҳамин Алмаз сари қудрат биёя, ман ина дар командаш бигира, аз ҳамун рӯзи аввал 500 не, 1000 бояд бигирам. Фаҳмиде, мардум, мо метонем, мусалмоно, мо метонем ягон кор бикунем, танҳо Бераҳмонов метонем. Оли гӯш ку, шояд як нафарш ҳамиҷа пирса, ки бо ту ай кадом чоҳ мекунӣ, пул метӣ мардума? Савол метан, ин савол ай куҷо меорӣ? Хазина надорӣ. Бародари азиз, ман фақат як мисол барои мардума ҳамиҷа меорам. Мо агар ҳар ҳукумате ки сари қудрат биёяда, оянда вилояти Қурғантепа бояд алоҳида бошад, тамоми заминҳо гардонда шида ба соҳибои аслиш, саҳмдорое ки падаро се наслшон дар уҷа дар ҳамин заҳмат рафтан, мурдан, замин сохтан, бояд замин ба соҳиби аслиш гардонда шавад ва хоҷагиҳои саҳомӣ ташкил кунанд. Мо ҳаму 500 ҳазор тон пахтаро бо ҷамъоварӣ метунем бикунем, фақат фоидаи ҳаму метуна ҳамин миллата ай тамоми чиз. Фақат мо як вилояти Қурғантепамо метуна Тоҷикистона кулша аз буҳрони иқтисодӣ бурора. Мо дигар оли вилояти Кӯлоб, вилояти Суғд, Водии Ҳисор, ино намегем. Ва бисёр осон, бовар ки агар то ин фасли баҳор ҳукумат тағйир бихӯра, мо ҳамин системаро ҷорӣ кунем, то ҳудуди 2 миллион, ҳудуди на камтар аз 2 миллион муҳоҷир дар кишвари худмон, дар ҳамун Тоҷикистон, соҳиби кор мешавад ва сохтани корхонаҳои хурд дар ҳудуди ан ҳамин хоҷагиҳои саҳомӣ, ки метавона ӯ мардак пахташа ришта ресандагиша бисоза, бофандагиша бисоза. Оё дар дунё бозори матои пахтагӣ касод шидааст? Намегиранд либоси пахтара? Ҳамин хел аст? Бале, рост. Мешавад, ки бисёр корхонаҳо бисозӣ дар Тоҷикистон. Нигаҳ кунед, ки агар свет бошад дар Тоҷикистон, инсонҳо имрӯзҳо доранд мини заводҳо ай Хитой меоранд, дар Тоҷикистон кор карда судиянд имрӯзҳо. Бародари азиз, мардум заводи калонтарша мехоҳанд, ки бисозанд. Мо як бурде, ки миллати тоҷик дора, хушбахтона мо як бурде, ки дорем, ҳамун хазинае, ки мегӯянд пул ай куҷо мегирӣ, ана ҳамун хазина барқи мо ҳай, ки ҳозир дар тамоми дунё ҳар чиз, ҳама намуди иқтисод, яъне ҳамун чӣ мегӯянд, локомотиви иқтисод, кашандаи ҳамун иқтисод барқ ҳай, ки мо беҳтарин неъмате, ки метавона иқтисоди моро дар як муддати кӯтоҳ моро аз буҳрони иқтисодӣ, аз ин камбизоативу бадбахтӣ бираҳона, ҳамин барқ монад. Фақат барқ мона бояд ба мардуми худмон битем ва дар ва сохтани дар дасти мардум сохтани, чӣ мегӯянд, иқтисоди хурд ё масалан корхонаҳои хурди истеҳсолиро битем. Ҳозир ҳамун мева, пахта, намедонам, чизе ки маҳсулотҳое, ки дар Тоҷикистон қаблан истеҳсол мешуд, инҳоро хароб кардан, аз байн бурдан, ҳамаи ҳаминҳо моли бозоргиранд. Мо агар тилло дорем, чаро корхонаи коркарди тилло надорем? Мо алюминӣ дорем. Калонтарин корхонаи истеҳсоли алюминиум як вақт дар ҷаҳон буд, шояд дар минтақа имрӯзам дар Тоҷикистон бошад. Шумо ду корхона пайдо кунед, ки истеҳсолот, масалан, чӣ мегӯянд, маводи тайёр ба бозор арза кунад. Мо ҳамон алюмина ба Русия ба нархи арзон, маҳсулоти хома мефурӯшанд. Баъд усу гуфте худат, як автоваи тораткунира 10 баробар бояд бихарем ё як қошиқи як хӯрокхӯрира. Ҳамин хел нест? Бале, барои ҳамин ё бародари азиз. Метавонем ин чизоро худмон бикунем. Ман барои чӣ мегӯм, ки Раҳмонов фарсуда шудагиай, Раҳмонов Нокия Билайнай? Ин чиза мардум, шумо шӯхӣ нафаҳмед. Мо ҷавоно, мо мардуме, ки имрӯз доранд, бигем, ки мубориза мебаранд, мо андроидем, мо айфонем, мо функсияҳому дигар. Ӯ одамои калонсоланд, оно функсияҳошо дигар буд. Дар вақти худшон оно зур буданд. Нокия Билайн барои чормағзшиканӣ беҳад хуб буд дар вақташ, не ки ҳозир дигар кор намеояд ҳамн чормағзшиканиам. Раҳмонов ҳам вақти худаш гузашт. Раҳмонов дар вақти худаш зур буд. Раҳмонов то соли 99-ҳум сола, агар соли 99-ҳум сол бас мекард, истеъфо медод, мерафт, мумкин дар Тоҷикистон ба номи як қаҳрамони миллат як умр дар ёди мардум мемонд. Не ки аз соли 99 иси сар кард зулма. Аз соли 99-ҳум сол ман мушоҳида кардагием, ки ҳамин инсон дорад, зулм дорад болои ҳамин мардум. Як кас, як кас ҳамара бурд. Чор одаме, ки дар Тоҷикистон барои номзадиша мондан барои раисҷумҳурӣ, бурдак ай 30 то 32 сол зиндоншон кард. Чор нафара ман медонам, ки Раҳмонов касоне буданд, ки мехостанд барои миллат як кор бикунанд, воқеан мардум маъруф буданд барои мардум. Раҳмонов бурд, зиндоншу кард, ками кам 30 сол. Ин ҳамин кира дод, бачаи он бадахшонира, Фаромуз Эргашева, Зайд Саидова 32 сол дод. Мисли Зайд Саидов, ки мехост иқтисоди хуб дар Тоҷикистон барпо шавад, корхона бисозад. Бародари азиз, яъне то ҳозира нигоҳ кун, ки ҳама дар бораи мубориза гап мезананд. Дуруста, ки мубориза, вале аввалин бор як нафар омадааст, бачаи деҳқон аз як ноҳияи дурдаст, бо барномаи иқтисодӣ, ҳамроҳ бо як барномаи иқтисодӣ. Пеш аз ӯ ки ҳамин бародара биёед дастгирӣ кунем, дар ҳамроҳаш бошем, и ки ту пула чуа ваъда кардӣ, ай куҷо метӣ? Охун пул ҳамун ҷо ҳай. И бародар ай банки Швейтсария намебара бута. Бале, шумо, ман, бародарои азиз, ваъда надода шудам, ки ман пага биёму инам сари моҳи дигарӣ шид, бояд ман шуморо бутиём. Не, ман ин ваъдаом дар ҳамин 4 соламай, ки бародарои азиз, ман дар ҳамин 4 сол света меорам, 100% ба мардум метиҳам, 300 000 ҷои корӣ мекунам, 500 сомонӣ метиҳам. Агар надодам, ман қонуни хидма дорам, оинномаи хидма дорам, ба ҳамон вай хидм баред, сутун бикунед. Чӣ хеле ки Раҳмонов имрӯз хча пешвои миллат эълон карда судай, ман пешвои миллат нестам, ман асосгузор нестам, ман ягон чизем, як фарди шумоам, як бародари кӯчаки шумоам. Агар идеяи мана қабул карде, ман мешам, намедонам, ай ҳамо ҳизби ҳаракати ман ягон одаме бо басаводтар ай ман меоя, мақсад ҳамин идеяра пеш мебараву мешава раисҷумҳур. Ваъдаи мо ҳаминай ба миллат, ки мо свет метиҳем, 500 сумӣ метиҳем, 300 000 ҷои корӣ таъсис метиҳем дар Тоҷикистон дар 4 сол. Барои чӣ 300 000, олиам савол мешавад. Барое ки Раҳмонов мегӯяд, ки 600 000 мо муҳоҷир дорем. Ман ай гуфтаҳои Раҳмонов гуфта шудам, ки агар 600 000 тоҷик муҳоҷир бошад, ман дар 4 сол ними ҳамин муҳоҷирро мегардонам ба ватан. Не ки ман медонам, ки зиёд ай муҳоҷир. Ба ҳамин хотир мо иншааллоҳ коре мекунем, ки маҳбуби дили мардум мешавем, коре мекунем, ки меоем. Ин ҳизб иншааллоҳ пирӯзӣ барои ҳамин миллатай. Бародарои азиз, хоҳиш мекунем, ки 1500 одам, 1600 нафар моро тамошо мекунад. Хоҳиш мекунем, бародарои азиз, бимонед, лайкотона дастгирӣ бикунен, обуна шавед дар барномаи мо. Мо тамошо мекунем, инам як Аюбе, ки рӯз то бега рӯша сиёҳ мекунад. Танҳо дурӯғ мега, беғарзи дурӯғ ягон чиз нест. 30 000 бинанда дора, мо мутаассифона 4000 нашидем. Бародарои азиз, мана якним ду ҳазор одам тамошо мекунед, пас онҳо чандин ҳазорҳо одамо медроя ҳамина тамошо мекунед. Хоҳиш мекунам, бидроя дар барномаҳо бидроя, иштирок кунед. Бародарои азиз, иштирок бикунед, лайк бимонед, поделиться бикунед, коре бикунед, ки мо пешрафт кунем. Хош, иҷа, бародарои азиз, илтимос, хоҳиш мекунам, дар ватсапам занг назанед, наметавонам ҷавоб дода. Хош, дар ватсап наметавонам ҷавоб дода. Хош, бародари азиз, ташаккури зиёд, ки агар охирсухан ягон чиз гуфтанӣ бошад, бифармоед. Пас он ҷа дар студиоам одам зиёд ай, мехоҳам фикри назари онҳоро бигирам. Я ним соати дига мемонем, мо ҳам худоҳофизӣ мекунем. Ман фақат, бародари азиз, як даъват барои ҳамин бародарои тамошобин, бародарои тарафдорам мегем, ки дар забони тоҷикӣ мегӯянд, ки тамошобин набош. Ӯ ба маънии тамошобин набош, ки як кас ҷиноят мекунад, ту мисли тамошобин местиву ҳеҷ масалан дар ӯ кор дахле намекунӣ. Мо, бародари азиз, ҳамин барномаҳои бародароро мисли ҳамон чизи тоҷикӣ тамошобин бояд набошем, бояд воқеан ҳам касое бошем, ки тамошобини аслӣ бошем, яъне дар ҳамин кор худмона шарик бигирем. Шарик гирифтан ине ҳам ҳузур доштан дар барномаҳо ва гузоштани лайк. Вақте агар лайк гузоштӣ, як тамошобини оддӣ, тамошобини сари раҳ нест, яъне агар лайк намегузорӣ, инсони бетафовут ҳастӣ нисбати ҳамин чизо. Агар мо нисбати ҳамин чизо як эътиборе дошта бошем, хоҳиш, ҳамун лайкотонаву баъд ҳузуртунам зиёдтар боша. Худо ҳофизтон. Агар чизе, агар саволе дошта бошем, мо дар хизмат набоша. Худоҳофизӣ мекунем. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Дар студио одам зиёд ай, мехоҳам фикри назари мардума бигирам, пас он худоҳофизӣ мекунем. Инҷа чанд нафаре ҳаст, иншаалло, ки ҳамино қатъи суҳбат мекунем. Иншаалло, ки як 20 дақиқаи дига, пас он худоҳофизӣ мекунем. Худоҳофизтон, бародари азиз. Худо нигаҳбонтон. Салому алайкум. Хош, инҷа ки буд? Хош, дига. Хош, бародарони азиз, дастгиритона, обунашавитона фаромӯш накунед. Хош, ина бародари мо ҳам омад, Сулаймон. Биё, бародари азиз, салому алайкум. Оҳ, бо интернетат заифай чие, бародари азиз? Омадию бирафтӣ. Хош, лабай, садои шумо дар вай намеояд. Чӣ ном дорад, дар стрим намеояд, дар ютуб нест. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, ман ҳоле ним соат пас бекор мешавам, пас он суҳбат мекунем. Ман ҳозир дар, бале. Ташаккур, бародари азиз. Садоятон намеояд дар ютуб, ман наметавонам қатъи шумо дар инҷа ҳозир суҳбат кунам. Ҳозир ман насиб карда бошад, баъди як 20 дақиқа эфир тамом мешавад, пас он суҳбат мекунем қатъи шумо. Хош, худо нигаҳбонат. Хош, Ватан, бародари азиз, агар ягон чи гуфтанӣ бошӣ, бифармо. Хош, Ватан нест, Ватан нест. Ҳазрат, хош, Ҳазратам нест. Ватан, салому алайкум. Ва алайкум. Ҳамун бародар як савол додем, соз ҷавоб надод, баъд бировардим, дигар намондем суҳбат кунем. Барои завод гуфтем чанд тай, гуфт, ки якта ҷавоб дод, ки ашёи хомаш тамом шид. Ҳами худаш гуфт, ки ман бизнесменам, а ҳамун бор шаҳбарот на та савдои ҳамон якҷо мешида боша. А да тао степени ҳами тупоянд. Мега, ашёи хомаш, мега, короче, тамом шид, срокш биромад. Ё фақат як алюминиевый завода мебинанд, ҳамроам аз саршон монданд, дигар ё завод надидианд. Майли, агар не, паноҳи худо, агар не, худо нигаҳбонтон боша. Майли, худо нигаҳбон. Биромада нест, а? Не, вай нест. Не, вай нест, вай барафт. Ҷака ном дошт, Ҷока ном дошт. Худо нигаҳбон. Ҳамун Ҷока буд, чӣ буд? Худо нигаҳбонш боша. Майли, паноҳи худо. Ҷаноб, ку, бифармо. Салому алайкум. Алайкум ассалом, Алмазҷон. Алайкум ассалом. Алмаз. Вале ҳамин овозҳои шумо чӣ хелеянд, ки хеле намедонам, ба микрофон ба наушник гап зада суде. Бале, Алмаз. Ҳамун наушникота мегирифтӣ, хуб мешид. Ҳозир хуб нашунидам. Каме каме, агар хеле ягон бача тамошо карда сода боша. Не, ягон кас тамошо накарда шудааст, хуб аст. Ҳозир мешава, садо меояд. Ё ҳоли? Биё, бифармоед, дар бораи дастовардҳои Раҳмонов дар 32 сол. Раҳмонов чӣ кори хубу нек ба ҳамин миллат кардае, ки баъди Раҳмонов рафтан мо фахр кунем, ки Раҳмонов ба мо ҳамин чиза мондай? Биё. Ма да ӯ коро ки намекунам, ма ба ҳамин коре, ки ҳамин бародаре, ки ҳозир пеш ҳамин баромади мо суҳбат кард, бисёр гапҳои хуб зад. Ҳамин маҳсулоти пахтара дар дунё, агар ҳамин дунё ба то ахири дунёро бираем, маҳсулоти пахта потребностиш ҳаста, яъне талаботиш ҳаст. Ҳамира дунё дӯст медора ва ҳама ҳамира истифода мебаранд. Бадбахтӣ мо да ҳамия, ки мардума намегузоранд, ки мардум корхонаҳои хурду калон кушоянд, ҳамира дар тиҷорат дар роҳ монанд. Намегузоранд. Ҳами совета ки надодан завод ва чӣ кор мекуна? Кор намекуна. Ман дар ҳамун гапи ҳамун бародар 100% мувофиқам. Ӯ маро овардааст, ай Сомонӣ, Сомониро бимоне, дига Саъди Шерозиро бимоне, Авитсенара биёе бимоне, дига ба ҳамун қафои биву бобӣ нашем. Дига гӯш кун, ке Алмаз, ва ӯ виву бобиву бибиву бобову момаву ота нашему, аки дигар гуфти гапҳо худмо сар кунем. Барои ҳамин даъвои морам ҳаминае, ки бояд мо, насли ҷадид, бояд ягон кор бикунем. Ин Раҳмонов, мегум, Нокия Билайнай одамон қарз мекунад, ки Раҳмонов ту ба мисли Нокия Билайн овардӣ. Нокия Билайн дар вақти худаш зур буд воқеан. 2004 сол Нокия Билайн телефоне буд, ки одамо орзуша мекарданд. Не ки имрӯз дигар агар биёри, бепул битии, мардума намегираш, меравад 2-3 ҳазор евро мети, айфон мехара, не ки Нокия Билайн намегира бепул, барое ки вақти вай гузашт. Ҳарчи вақт дора, ай морам вақт дорем. Оли бо ай мо паст мебуроя як инсон, бо мега, ки ҳе, ино вообще намешаванд, мо шуморо ина хелӣ мекунем. Ин чиз табиатан, ай чиз хафа шидан дар кор нест. Любой чи 3 сол, 5 сол вақт дора, вақтиш мегзара. 100% дуруст гуфтӣ, бародар Алмазҷон. Худо ҳофиз, Худо нигаҳдор. Бале, Худо нигаҳбонат. Салому алайкум. Хош, инҷа як бародар, чӣ ном дорӣ, ҷаноб? Ном дорӣ, чӣ ном дорӣ, бародари азиз? Иҷозат надодай, медрои, мепартояд, ё ки айби та, ё ки айби чизе ай. Боқӣ чӣ гуфтанд ин мардум? Бародарони азиз, барномаҳоро дастгирӣ бикунед. Мехоҳам, ки мардум биёе, иштирок бикунед дар барномаҳо, фикру назарҳотона бигӯед, лоақал фарҳанги сиёсимон боло бирава. Мо агар микрофон битиҳем як бародар буна, ки гап бизана, яке одам дар 3 минут гапша тамом мекунад. Мо бояд биёем, як коре бикунем, ки соатҳош гап бизанем, миҷамо напара. Биёед дар барномаҳои мухолифин. Ман даъво мекунам, ки ай мардум, ки биё, даъват мекунам, даъво мекунам, ки биёе, мардум, иштирок бикунед, фикру назарҳотонро бигӯед, пешниҳод битиҳед. Мумкин ки як пешниҳоде, ки шумо мекунед, барои мо ҳамун сабаби инқилоб мешавад. Ин ҳамин ман дасти ман ҳамин қа, ман айқа зиёд дастам намерасад. Аврупо омадем, бародарои азиз, мо ин ҳамин фазоро дорем, ки даъват бикунем, барое ки ҷому амнай. Дар Русия наметавонед шумо даъват карда, ба мисли мо бирои, соатҳош бишинед дар эфирҳо. Ин чиза шумо наметавонед карда. Агар бикунед, меқапанд, мебаранд, намедонам, як умр зиндонтон мекунанд. Ба ҳамин хотир мо омадем, ки даъват бикунем, бародари азиз, на ин ки Аврупо биёед. Ман даъват ба Аврупо ягон каса намекунам. Ман танҳо мегӯм, ки мардум бояд мо муттаҳид бошем, ҳадаф мо як бошад, танҳо Раҳмонова истеъфоша талаб кунем. Қонунӣ, ғайриқонунӣ ягон кор бояд мо накунем. Мо агар ягон кори ғайриқонунӣ бикунем ё ки ягон кори, намедонам, қатлу куштор бикунем, ин дар ояндаи давлатдорӣ залал дорад, барое ки мо муборизои нами ҳозир мо меомӯзем ба муборизое, ки пасон ай мо меоянд. Корое, ки мо мекунем, онҳо бо намекунандш, барое ки мегӯянд, ки ҳамин корои ҳамун инсонҳо хато буд. Ҳозир ина ман як мисола барои шумо меорам, ки барои чӣ дар Тоҷикистон ҳамин реперисто, мисол, дар бораи сиёсат наомадан, ҳамаш дар бораи ошиқӣ мехонанд. Ин чиза дониста бигире, ки ҳамун реперистои машҳуре буданд, ба мисли Мастер Исмаил, Шон МСиву Бахава, унаму чанд таи дигаеш ки буд, ино инсонҳое буданд, ки якам дар реп омаданд, дар ошиқӣ рафтанд. Реп асосӣ ина ҳамо, бигем, ғуломо дар бораи ҳамо хоҷаҳошон хондагианд. Касе дар бораи реп маълумот надошта бошад, бидуроя каме маълумот бигире. Ман худам сиғираи санъатиам, медонам, ки дар реп чӣ гапай, падари реп кияй. Ина бигем, ки ғуломо барои ҳамо хоҷаҳошон мехонданд, ки мо айта даъво дорем, ки ҳами тез мегуфтанд. Ҳамо гапа гирифтан, каме мусиқиш мондан, шид реп, тезгувак ба забони тоҷикӣ ё ки каҷ. Каҷ мешавад, каҷи тезгувак, рост, каҷ, тезгувак ба забони тоҷикиш бигирем. Ишқилиб, ки унамо инсонҳо мебиромаданд, ин сиёсат буд. И реп, реп ҳами тоҷико овардан, беобрӯ кардан дар Тоҷикистон. Оё шумо ҳам вақта репҳои американсоро гӯш кунед, ки чӣ мегӯянд, перевод ш кунед, чӣ мегӯянд, ами Гугл перевод чигида бумониш, перевод ш ки чӣ хел дар бораи, бигем, раисаш, вазираш, намедонам, раисҷумҳураш, дар бораи сиёсатмадораш, дар бораи мухолифош чӣ хел реп мехонад. Мутаассифона, имрӯз ана агар ту тайдом тудам, агар наёй, ман мемирам. Ин ҳами корай овардан, фарҳанги тоҷикиро дар як ҷое бурдан задан, ки намедонам, ба қадами қурбон расиду, намедонам, ба Аббоси Ғармию ба Чучи Кулобӣ. Фарҳанги тоҷикиро шумо як бор бидроед, тамошо кунед. Кӯдакҳои ноболиғ мебуроянд, дар дискотекаҳо рақс мекунанд. Ман медонам, ки шумо қатъи ман розие, не ки ягон кор карда наметунед. Барои чӣ наметунед? Худтунам хе беста як бор савол битие, ки шумо барои чӣ қатъи ман розиеву, не ки наметунед ягон кор карда? Як бор саволтон битие. Ман як чиза ошкор мегӯм, ки ман як рӯз хоб дидам, ки ҳамин пеши ҳамин барномаҳоро сар кардан, хоб дидам, ки мирдам. Шумо бовар мекунед ҳам чиза? Ман хестам, гуфтам, да мана да ӯ дунё Худованд мепурса, ки э сағира, ман тура то Аврупоро бурдам, ҳамаи амнията дидам, хона додам, шароити беҳтарина доштӣ, чӯ набиромадӣ даъват бикунӣ мардумта, ки биёй сарҷамъ шав, ҳамин золими Раҳмонова биёй нобуд бикунӣ Тоҷикистон? Ба Худо қасам, ман фардо рӯзи қиёмат пурсида мешавам барои иқа неъмати Парвардигор, барои иқа хубиёву некиёшу. То ҳар каса Худованд ихе наметиҳад. Ман бениҳоят Худоро шукр мекунам. Баъд пасон якду бародаре, ки мана дастгирӣ кардагиам, ман номошона намегирам, ӯ инсонҳо хуб медонанд. Ман иншаалло, ки дар ҳаққи ӯ инсонҳо то рӯзи мирдан ман дуо мекунам, ки Худованд дар пошу хор назана, муваффақ бошанд. Худованд моро мепурса барои ҳар як корму. Ия чанд одамо ҳастанд, ки меоянд, ҳуҷҷатҳошо туғрӣ намегиранд, мегиранд, роҳишон мекунанд. Алҳамдулилло, бениҳоят Худоро шукр, ки мо омадем, ҳуҷҷатҳомонам туғрӣ шид, бигем, хонаву дар зиндагӣ, фарзандҳо дар беҳтарин мактабҳо мехонанд, худмон мехонем, қафои зиндагӣ монем. Не ки Худованд мепурсад, ки ман тура, э сағира, зиндонат накардам, дар дасти Раҳмонов надодимат, ки бирай дар зиндони Раҳмонов бишинӣ. Аката тирма кардам, тура водор кардам, ки ту метавонӣ бирои дифоъ бикунӣ аз ҳаққи бародарот. Ба ҳамин хотир ман биромадагим, бародарои азиз. Ман орзу дорам, ки биём дар Тоҷикистон хона деэтажа дошта бошам, дар Рейндж Ровер бигардам. Ана ин чиза ман орзу дорам воқеан. Бародаро, ки дар студия, хоҳиш мекунам, ки як дақиқа беста ҳамин гапҳо тамом кунам. Вақте ки ман хоб дидам, ки ман аз дунё гузаштам, гуфтам: орзуҳои ман гиҷо шид? Бародарои азиз, ин чиза шӯхӣ нафаҳмед. Пагай мехезӣ, ки мирдӣ, орзуҳотуна набаре ба ӯ дунёра. Хоҳиш мекунам, дар ҳамин дунё амалӣ шу кунед орзуҳотуна. Худованд любой инсона метия, Худованд кофира метия, Худованд бедина додай, мо мусалмонҳоро наметия. Бихезе, бародарои азиз, даст ба гиребон шем, биёе салому алейк кунем, биёе, намедонам, қичоқун бигирем, биёе коре бикунем, ки як кор карда битонем. Мардум, як коре бикунем, ки ҳамин Раҳмонова бибарем, ҳамин раисҷумҳурӣ биброя, тамом. Орзуи ман ҳаминае, ки ман сабаб бишам, ки Раҳмонов шикаст бихӯрад. Ба худо, дигар ягон орзу надорам. Агар мардум интихобам кард, мекунам, накардам, мерам бо ҳамун ноҳияи худам, дар ҳамун 4 сотиқе ки дорам, мерам дар ҳамунҷо зиндагӣ мекунам. Ягон чиз не. Мардум агар қабул бикунад, чанд ҳизбу ҳаракатҳои дигаи ӯ инсонҳо, бигӯем, ки популярный ан, 40-50 ҳазор аъзо доранд. Мутаассифона, имрӯз мо бинандаҳомон камай, мо даъвои калон ҳозир карда наметавонем. Бародарои азиз, биёед коре кунед. Бародарои азиз, обуна ше, дастгирӣ бикунед. Шумо чӣ дастгирӣ метавонед карда ба мана? Мана сум нати. Агар ман шуморо сум гуфтум, отписаться кунед, бирое, бирое каналам. Ягон маҳал ман а ягон инсон сум талаб намекунам барои ягон чиз. Агар кадимета сум гуфтум, отписаться ка, удалить ам ка, бира. Ман ҳамун мардакам. Манда дар ман ҳам шароита дорам, ки ҳамин муборизаро бибарам. Ман просто вақт намеёвам. Вақт дар Аврупо қиматай. Ӯ вақтҳои Русияву Тоҷикистону, намедонам, Туркияву Қазоқистон бепуланд. Мо дар инҷа як соат му қиматай. Ба ҳамин хотир, бародари азиз, шумо бояд, мардуми мухолифа бояд бифаҳме, ки кадом инсоное, ки яхе рӯз наметавонем мо барнома карда. Ман, иншааллоҳ, ки рӯзҳои душанбе аз соати 6, чанд соате ки зурам бираса, иншааллоҳ, 2-3 соат, 4 соат, иншааллоҳ, коре мекунам, ки барнома бикунам. Не ки дигар рӯзҳош агар ягон бародаро набошанд, бародар Муҳаммад Иқбол ё ки, намедонам, Ашуров Салмон барномаҳошон набошанд, ман, иншааллоҳ, ки мебаром, бо пасон суҳбат мекунем ихе. А так рӯзҳои душанбе ман, иншааллоҳ, ки барнома бигем мондагиам, ҳар соати 6-и бегаҳ ба вақти Олмон, иншааллоҳ, ки суҳбат мекунем. Хош, бародарони азиз, бозам як бори дига, чанд дақиқаи дига ҳаминҷа мемонем. Бародарое, ки дар студиё буде, ман бисёри бад гап задам, айрангиш бирмаде. Касонед, ки мехоҳед суҳбат кунед, бародарои азиз, чанд дақиқаи дига мо ҳаминҷаем, метавонед, ки ворид шен, суҳбат бикунем. Бародарони азиз, 1300 нафар моро тамошо дора. Аюби бутылка, бача, дафта намешид. Салому алейкум, Аюби бутылка, микрофонат киштагиай. Аюби бутылка, гап намезанӣ, бародари азиз. Баъд мегӯянд, ки моро қабул намекунӣ. Хош, бародарони азиз, касоне, ки ҳамин ҷо ҳастед, хоҳиш мекунам, ки ҳамин комментариҳо да як чӣ бинависед. Агар ҳамин 1200-300 нафара, агар шумо як комментарияӣ бинависе ку, як лайк бимонӣ, як комментария бинависӣ ку, бас. Ҳамин истеъфо Раҳмонов ё ки, намедонам, озодӣ ба Иззат Амон, озодӣ ба Зайд Саид, озодӣ ба зиндониёни сиёсӣ, як чи, ҳамин як чиз бинависӣ, бовар мекунед шумо, ки ҳамин автоматӣ ҳамин рейтинги ҳамин видео мехезад, комментария ҳам зависит мекунад. Ман хоҳиш мекунам, бародарои азиз, вақти эфирда медроед, Як чи фикри назартона бинависе, я лайк бимоне, поделить бикуне ба ёру рафиқотона. Хоҳиши ман ҳамин ае, ки бинанда зиёд шавад, бародарои азиз. Танҳо оли мо 4000 бинанда нашидем. Чанд нафара ки мондагӣ буд, моро як ҳазору чанд нафар тамошо дора. Мутаассифона, каме ош. Бале, 1200 чанд нафар моро тамошо дора, не ки 420 нафари дига монда, ки баъд 4000 шавем. Нахо а 1200 нафар ҳамаи шумо ҳамин подписчик бошед. Хоҳиш мекунам, ки, бародарои азиз, обуна шидана фуромӯш накунед, дастгирӣ бикунед бародарора. На танҳо мана, дигар мухолифине, ки мебуроянд, эфир доранд дар майдонҳо. Як одаме, ки ман 10 бор шид паҳати калақоқа нумша мегирам, рекламаи бепулш карда судам, 30 000 бинанда дора, 30 000. Ман хоҳиш мекунам, бародарои азиз, бироед, дастгирӣ бикунем мухолифоро. Мо ҳам, иншааллоҳ, коре мекунем, ки ба манфиати шумо бошад. Ҳамаи даводаи мо барои шумо. Моро гӯе, ба худо қасамай, зиндагии беҳтарина дорем. Метавонем, ки бикшем ҳамн кнопкааком наво, бирем, айқафои зиндагимон бошем. Не ки ман чӣ хеле гуфтам, дар боло зикр кардам, Худованд мепурсад дар ӯ дунё, ки ман тара иқа шанс додам, иқа озодӣ додам, дар дасти Раҳмонов набудӣ, чӣ кор кардӣ? Ба ҳамин хотир ҳамаи даводам, ба худо, барои миллатай. Чизе ки ман мехоҳам, ин барои шумо, барои худам не. Бо фикр накунед, ки ин шашта фарзанд дора, и фикрҳои намедонам 500 плюс, инаи свет, и чизҳоа фақат барои хотири худаш карда. Не, ман, бародарои азиз, омадам Аврупо, дар Аврупо омӯхтам ҳамин чизҳоро, ки мешида ҳамин хел зиндагӣ карда. Як маблағе, ки барои кӯдакҳо метиҳанд дар Аврупо, манам метавонам, ки биём, мардума битиҳам ҳамин чиза. Агар ҳамин мардум одилона кор бикунанд дар Тоҷикистон, ин чиза мо метавонем битиҳем. Ин ягон чизи хеле фолбинӣ нест, бародари азиз. Тилло ҳаст, пахта, заминҳо ҳаст, танҳо дуздӣ набошад, адолат. Барои чӣ ман номи ҳизбма «Озодӣ ва адолат» гузоштагиам? Барое ки ман ҳам озодӣ мехоҳам, ҳам адолат. Ҳамин озодию адолат дар ҳамун любой давлат боша, ӯ давлат пешрафт мекунад. Агар ҳар ҳамин набоша, фақат пешво бошаву мусиқиву суруд боша, рақси суруд боша, баъд ин ҳамин хел 4 миллион муҳоҷир мешем. И қайдигам дар ҳам дари Тоҷикистоне, ки худмон свет истеҳсол мекунем, барқ бигем, надорем, ин ҳамита баъд мегардем. Ба ҳамин хотир даъвати ман ҳамине, ки, бародарои азиз, бояд мо сарҷамъ бошем. Бояд гуфти ҳамун Раҳмонов, ки зиракии сиёсия ай даст додан дар кор нест. Ман местам, ба худо, воқеан нигаҳ мекунам, мо иқа бузургҳо доштем, имрӯз миллати мо гиҷо рафтае? Медоне барои чӣ? Ҳамаи ҳамин сабаби ҳамин чизо барои чие? Мо бояд раисҷумҳуром наку тез тез алиш кунем. Ҳамин гудака агар памперсша як рӯз то бегаҳра бизан, бу мекунад. Раҳмонов 30 сол шид, 32 сол шид. Шумо медонед, ки чӣ хели Раҳмонов бу карда судай? Дар назари ман, дар назари шумо намефаҳмед. Ӯ инсоное, ки тасаввуроти сиёсата надоре, шумо намефаҳмед. Ӯ инсоное, ки сиёсата воқеан мефаҳманд, наморни када гашта судиянд даше дар Аврупо, бовар кунед. Ба ҳамин хотир бояд мо раисҷумҳурро ҳар 4 сол баъд алиш кунем. Тоҷикистон бояд президентӣ набошад, Тоҷикистон бояд парлумонӣ бошад. Президент ҳеч ка набошад, президент танҳо як менеҷери халқ боша, бирава. Бигӯем, ки парлумон бояд мушкилии мардума ҳал бикунад. Мардум мардумӣ боша, парлумон мардумӣ боша, раисҷумҳур як одаме боша, ки салоҳият Барои ҳама ин суд, прокурор, амният, барои ин чизоро ин салоҳията надошта бошад. Бояд раисҷумҳур ин салоҳиятҳоро надошта бошад. Ман ана хелаки давлат мехоҳам. Агар шумо мехоҳед ҳамин хели давлат, бародарои азиз, пас он дастгирӣ бикунед. Мора сум натие, мана сум натие, бародарои азиз. Ҳамун лайктона бумоне, ҳамун обуна шаве, ҳамин видеоро ба ёру дӯстотон роҳӣ кунед. Ин ҳамина ёрдама шумо ман талаб мекунам, дигар зиёд не. Агар яктата як рӯз фаҳмиде, ки ман карта мондам, ягон каса мегӯм, ки биё ёрдамон тие, ки ман фалон корро мекунам, натие, 50 дирамом натие. Ин ҳамин гапа метоне, ки ҳамин гапа шумо метоне, ки запись куне, ба худтона бимонӣ. Хош, як бародари дигара ман. Салому алайкум, салому алайкум, Саид, бифармо, Саид. Бо Саидбой омад, парид, рафт. Хош, чӣ гуфтан ин бародарони азиз? Барои ҳамин хотир мо бояд як давлате бисозем, ки мардумсолор бошад, ҳақ ба ҳақдор бирасад. Ман мехоҳам, ки ин одамҳои басавод маълим бошанд, воқеан басавод, ки намехоҳ дар ҷош бугӯш, ки Рӯдакӣ кай таваллуд шидай, бигата, ки фалон рӯз таваллуд шидагиай, ё ки бугӯш, ки панҷ кара чор чанд меша, бигад, ё ки нӯҳ кара ҳафт чанд меша, дар ҷош ҷавобат бития. Ана ӯ инсонҳо аттестатсия бояд бигзаранд. Ҳамон одамое, ки воқеан басаводанд, ҳамон басаводҳо бояд маълим бошанд. Вақте ки як намедонам подавон овардиян, ГАИ мондиян, баъд ҳар рӯз ин ҳами намедонам авария ё меқапа, ай мардум сум мегиранд, ин ҳами чиза, ё ки намедонам духтари ҳайвонот овардиян, хирург мондиян. Воқеан ин чизо ҳаст дар Тоҷикистон. Метавонед, ки бипурсед ҳамун шаҳру ноҳияҳотон, ин чизо ҳаст. Ман як нафарро мешиносам, номша намегирам. Ман ҷавоб метиҳам дар ҳамин гапам, ки дар Москва қати ман буд, танҳо дар вагон имзо мемонд, хоб буд, дар вагон будем, фақат имзо мемонд ай саҳар то бегара, ягон кор намекард. Тоҷикистон омадаги буд, сепишка гарданаш шояд ним кило буд, чалаи дасташ нами А14, фақат имзо мемонд. Э, бача, гуфтам, ту кор намекунӣ иҷо омада? Не, ман имзоро ёд бигирам, мерам раиси бонк мешам. Воқеан раиси бонк шид. Ман ҷавоб метиҳам дар ҳамин гапам, раиси бонк шид. Савод нест, давлат аз куҷо пеш меравад? Меоянд, тағо доранд, метавонанд кор карда, мефаҳмед? Савод дар кор нест. Ба худо, дар Тоҷикистон савод абсолютно дар кор нест. Ё ки ин мошини ман ҳуҷҷат дорам, ман Душанбе меомадам, дар ҳаме қабилам мегуфт: 3 сомон битебием. Барои чӣ? Мегӯям, ман задагиам документҳои тура, ту дорӣ, надорӣ. Мана кӯдакон гишнаанд дар хона. Ана ман мехоҳам, ки ҳамин чизо набошанд. Вақте ки ман страховка метиҳам, вақте ки ман намедонам налоги раҳ метиҳам, барои номер гирифтан сум метиҳам, барои газа часпондан дар мошинам сум месупорам, ҳамаи чиза мекунам, бо дар раҳ меқапанд, мега: «Сум бите». Ман мехоҳам, ки анам сумгира дастша бибарам. Ман анаи чиза мехоҳам. Агар шумо мехоҳед ин ҳами идеяҳои мана, ки ман ин ҳами чизоро воқеан мехоҳам барои миллатам, ки ГАИ пул нагира, ҷамоат рафтӣ, барои справкаи состав семьят сум нагира, агар бихоҳед, бародарои азиз, дастгирӣ бикунед. Дастгирии шумо барои мо чия? Танҳо подписаться кунед, лайк бимонед, ба дӯстотон равон кунед видеоро, тамом. Ин ҳамиқа, ҳақиқа зиёд не. Шумо ин ҳамиқа кор бикунед, ман агар бинандаҳо 50 000 бишаванд, ман мерам даст ба гиребон ба Раҳмонов мешавам. Хош, ина инҷа тарафдори Раҳмонов биромада, нигаҳ кард, чиш мегӯй. О, салом алейкум. Салом алейкум, ака. Ва алейкум бар салом. Този хуби насено хуба каро хуба ама тенҷа ака. Ташаккур. Тарафдори Раҳмонов чие? Э, алҳамдулилло, конечно, не ки айдур меҷа ки уна якта қафидак бурдак бо навбат шумо адресотона гуфтагиай, полный информация гирифтагиай. Ай пиштон одама и данные шуморо точка ба точка ёфтагиан уже. Кай мебаранд, мо халос шем? Ва нами меравад, баъд мемонӣ, да, мераи, нами қарибида мегӯям. Мебаранд? Кай мебара? Қарибида, да, қарибида, иншоалло, қарибида. Эй, ҳозир Тоҷикистон ободи шидагия ки, акай Алмаз, Тоҷикистон ганда тараққиёт пешрафтагия. Ҳа, чанд сол ки баъд башкума нарафта худаш. Кадом ноҳияи ту? Манам ноҳията бугӯ. Ма Қирғаном. Хай, Қирған, конечно, марказе, уҷо ободия. Қурған обод набоша, Қурған обод набоша, обод боша? Да ҷонум зани бор бара. Ҷиникул обод боша ё Калхособод обод боша? Не, пеш военкоматам, ака, любое время ҳамҷо даем. Хай, мо ҳозир Москва даем, муҳоҷират даем. Хай, любое время, ака Алмаз. Худо нигаҳбонат. Ман тарафдори Раҳмонов, ҳамин дастовардҳои Раҳмонов аят ча бугӯ. Тарафдори Раҳмонов мея руд маҳкама, не ки қабула биё. Э, не, ака, мо ози ганда ки мо гуфти гапо ки умед дар зиндагӣ дорем. Медонӣ, дастовардаш пешрави, дастовард медонӣ чие? Дастовард ба забони тоҷикӣ. Раҳмонов хубиша медонӣ? Раҳмонов чӣ хубӣ кардай ба ҳамин мардуми Қирған? Ку бифармо. Э, хубӣ бисёр шо. Қирған ҳозир бира бина, пеш хонатона ку, кӯчатона асфалт шидагиай. Зур. Дар Қирған Ман мехоҳам ки тарафдорои Раҳмонов, ман ҳамин хел мехоҳам ки тарафдорои Раҳмонов воқеан як камера бигиранд, ҳамин маҳаллое ки фирдаку бираванд, воқеан съёмка бикунанд, ки мана звонкута бикунанд, ки э, бародари азиз, ина свет, ина кӯча асфалт, ина ҷои кор. Свет баъзе ҳолатҳо мекушад. Ман хеле дурӯғ гап намедам, не ки Устолбода аввал трассода свет набуд ку, Устолбод, не ки ҳози ҳаста, яка гарантиш хатия, ҳози свето гирён. Соза, худо нигаҳбонат. Хош, бародарони азизи ман, чӣ гуфтаниям боқӣ? Худо нигаҳбонтуно, иншааллоҳ, то барномаҳои дигар. Иншааллоҳ, ки коре мекунем, ки Раҳмонова сарнагун мекунем. Бародарони азиз, бо мо боше, дастгирия фаромӯш накунед. Боқӣ худо нигаҳбонтун. Салому алайкум.